Якум лайк, муфид, чизои муфид. Раҳмати калон, додарҷон, хуш омадем. Ассалому алайкум, созен, хубен, тенҷен, дурустен, бардамем, бақувватен. Апа Мони, куҷо шиден? Хайрат, ки меомаден, хайрат, ки меомаден, э бешхи. Ва алайкум ассалом, алҳамдулилло, мо созем, худо ба шукр. Худактон соз, саломатиётон хуб, коракотон соз. Хуш омадӣ, додараки апаш Фею. Диим лайк, зинда бошӣ, хоҳарҷон. Хуш омадӣ, хоҳарҷон. Соз, нав, саломатиякот хуб, коракот созам. Апаи Фею, хуш омаден, чӣ хел ҳастед? Муфид мега, мошалло, беҳтарин. Хуросон ТВ, салом. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ, додарҷон. Соз, саломатиёт хуб, коракот созам, айбари боло бигзар. Гул шумо, булбул шумо, хоҳар ману шумо, хоҳар ману апа шумо. Э, мошалло, беҳтарин сухан кардӣ. Бале, рост. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, Мелик, хуш омадӣ, хоҳарҷону Мелик. Соз, саломатиёт хуб, коракот созам, айбари боло бигзар. Апаи Фею, беҳтарин, муфид гуфта хандида, чизои муфид, хуш бошед гуфта хандида. Ба худо, як ҳафтаи дига агар чӣ накунам, эфир накунам, фуромӯш мекунам эфиркунира, хондана. Меҳмониё чӣ хел гузашт? Ба моро чӣ савғотӣ оварда? Эҳе, меҳмониё ба дараҷаи олӣ, ба дараҷаи олиҷаноб, гуфти гапҳоямо кампираку, ки олиҷаноб гузаштеста меҳмонӣ. Иншолло, ки мешавад савғотӣ, бесавғотӣ дасти холӣ намешавад меҳмондора пешвоз гирифтан. Апаҷон, созем? Карим 22 да. Алҳамдулилло, созем. Карим додарҷон, хуш омадӣ. Худакат соз, саломатиёт хуб, коракот созан, айбари боло бигзар. Алейкум барсалом, Мелик. Муфид, созен, хубен? Фею мега, салом ба ҳама. Салом, модарҷон, созен ҳама каса, иншолло. Ва алайкум ассалом, алҳамдулилло, мо созем. Умарҷони апа, ту соз, саломатиёт хуб, коракот созан. Хуш омадӣ, Умарҷон, додарҷони апаш. Алҳамдулилло, соз, мо ҳам соз, раҳмат. Муфид мега, чорум лайк, срочно. Салому алайкум, апаҷон. Воҳ, дар лайк садқа, додарҷон, раҳмати Аллоҳ. Срочно. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ, додарҷон, золотой парень. Соз, саломатиёт хуб, коракот созан. Хуш омадем. Ба худо, фуромӯш кардам чираи эфиркунира. Карим, шукрона, апаҷон, худованд ҳамавақт соз бошед, додараки апаш. Раҳмати Аллоҳ барои дастгиритон, барои лайкотон, аз замин то осмон миннатдорам. Ҳарчанд ки дар меҳмониам бошам, қадрма медонед. Раҳмати Аллоҳ, додараку, хоҳаракҳои азизу гиромӣ. Иншалло, ждать дорем, агар не, апаи Олмонӣ. Бале, бале, гап нест, муфид додарҷон, иншолло, ждать кардам бигире, як чи мешава, тортай мортай, як чи ошай, ошои заказной, спецзаказ меша. Раҳмат, морам созем, гаштем ба даму дуои шумо. Худованд ҳамавақт созу саломату бардам бошед, Умарҷон, додараки апаш. Ҳамакаса созем, иншалло, срочно. Дӯстон, золотой парень мега, алҳамдулилло, срочно. Ҳамакаса соз, нағз, бардам, бақувватанд, додарҷони азиз. Салом алейкум, дӯстон, созаки. Салом алейк, дӯстон, созаки, админка апаҷон. Ва алейкум ассалом, алҳамдулилло, созаким, худо ба шукр. Худакат созӣ, балҷувон, хоҳараки апаш? Нағз, саломатиёт хуб, коракот созам, саломатит беҳтару хубтар аст, хоҳараки апаш. Хуш омадӣ. Панҷум лайк. Ассалому алайкум, Лаззат. Ва алайкум ассалом, Лаззат, хоҳарҷони апаш, хуш омадӣ. Раҳмат барои лайкат. Хуш омадӣ, хоҳарҷони азиз. Панҷум лайк, апаш, додум лайка. Зинда бошӣ, додарҷони апаш. Апай Балҷувон, хуш омадед. Созен, хубен? Муфид мега, алҳамдулилло, соз, апаҷон, ҷиянҳо созанд, иншаалло, апаҷон, срочно. Алҳамдулилло, ҷиянакҳоам созанд, додараки апаш, худо ба шукр. То ин дам соат дар меҳмонием, фуко дар роған гаштем. Созен, шумо созен, апа Фею? Мелик мега, апашка як ключ де. Гап нест, додараки апаш, неки намедонам, мешава, намешава, чанд қишид накардам. Хайр, ба ҳар ҳол надодам. Тортай портай, якум сортай, якум сортай чизе боша. Хулоса, апаи Олмонӣ, гап нест, додарҷон, иншоалло. Тортай гуфти, гапҳои худо, тортай портай, якум сортай ки мешидагис ягон чи. Балҷон, хуш омаден, апаш. Умар Теҷе мега, Вали Про, Вали Рекорд. Салом ба ҳама дӯстон, мо соз, шумо созен, хубен ҳама каса? Ва алайкум ассалом, алҳамдулилло, мо ҳама каса соз, хуб, бардан бахувват ҳастем. Худакат созӣ, Вали додарҷон? Саломатиёт хуба, коракот соза. Хуш омадӣ. Модарҷонат соза? Файзалӣ Ҳалимзода, Кумсангир. Салом алайкум, бародаро, кӣ мешинос, бародарой? Ки мешиносен ва намешинохтагиҳом, хоҳару додару апаҳо, ва алайкум ассалом. Ҳарчанд ки нашиносем, мо меҳмондӯстдор ҳастем, додарҷон. Худат медонед, ки халқи тоҷик ҳама меҳмондӯстдор ҳастай. Марҳамат, айбари боло. Алҳамдулилло, мо ҳамагонӣ созу бардаму бақувват ҳастем. Худак соз, нағз, саломатиёт хубай, додараки апаш Файзалӣ меша. Раҳмат, апаҷон. Умар Теҷе мега: Расул Латипов, ҳаштум лайк. Зинда бошӣ, додарҷон. Мегум, сози, нағзи, саломатиёт хубай, коракот созад, додари апаш Расул. Ва алайкум салом, бародар, хуш омадем. Муфид мегам: ассалому алайкум ва раҳматулло, умедворам, ки ҳаматон соз бошем. Ва алайкум ассалом ва раҳматулло ва баракату. Алҳамдулилло, ҳамагонӣ созу хубу бардам ҳастем. Хуш омадем, ҳама каса, азизони дилом. Боши саломат, апаҷон. Ман за рулёмам, апаҷон, бо мебиём срочно. Гап нест, додарҷон, раи сафед. Ҳар куҷо бошӣ, дар сари рули, додарҷон, зиндаву сарбаланд бошӣ, Худованд нигаҳбонат бошад. Дар сари рул бошӣ, чӣ нак, додарҷон, раи сафед. Соқу саломат ба ҷо маконта бираси, омин. Акай Расул, хуш омадем. Муфид мегам: ассалому алайкум, созен, хубен, апаҷон, саломатӣ созай, хуба, иншолло, кам намо шидем. Ва алайкум ассалом. Алҳамдулилло, созем, додараки апаш, Худо ба шукр. Худаки соз, нағз, саломатиёт хуб, Исмоилҷон, бачаҷонот созай. Бале, камнамо меҳмонӣ да фук дар руған, охи дига да ёд ҳеҷ ки намезанад, вақте дар меҳмонӣ бошӣ. Э, мемирам дар овозако, дар паҷони қандм, э, дар овозако, э, дар пай қадамтон мемирам. Э, хоҳарако, додарако, ҳаматона нағз мебинам, ҳаматона дӯст медорам. Хуш омаден, ҳама каса. Рисум, хоҳарҷон, қадамот болои дида. Хуш омадӣ, хоҳараки қандам. Соз, саломатиёт хуб. Раҳмат барои лайк, миннатдорум, хоҳараки Балтим. Духтарако, ба ҷои як хабар гирен, духтарако, бачаҳо, як хабар гирен. Умар Теҷе мегӯяд, ссылкаша монда. Марҳамат, касоне ки хабар додараки мара будуран, хабар бигирам. Муслим, салом алайкум. Гулаи замин биромад, папа блогер омад. Бале, бале, гулаи замин биромад, папа блогер дар эфир дуромад. Садқаи қадамо, додарҷон, хуш омадӣ. Соз, саломатӣ хуб, коракот созан. Папа блогер камнамо шида ранги ман. Файзалӣ Ҳалимзода мегӯяд: бале, саломат бошен. Зинда бошед, додараки апаш, шумо низ саломату сарбаланд бошен. Ака Исмоил, хуш омаден. Ҳастен, созен, хубен? Муфид мегӯяд: бале, и худаш ҳастай, нестай, бо мара савол додистай. Салом алейкум, сози, саломатият хуба, иншалло, холаҷонум. Ва алейкум ассалом. Алҳамдулилло, мо соз, хуб, бардаму бақувват ҳастем. Худакат сози, ҷиянҷони япаш, саломатиёт хубай, коракот созан. Овоз Теҷе, хуш омадӣ. Раҳмат, апаҷон, мо созем, шумо хубен? Алҳамдулилло, Файзалиҷон, мо созем, Худо ба шукр. Хуш омадӣ, апорига, додараки апаш. Азизони дил, ҳама каса хуш омаден. Гул дар тори харай, эфири апам ҷигара. Зинда бошем, Умарҷон, додараки апаш. Модарҷон, созай? Ҳо, апаҷон, шумо созай, хубе, саломатӣ хубе, апаҷон, коро хуб дига. Зинда бошем, апаҷон. Раҳмати Алло вали, додарҷон, апаш, Худованд ҳамавақт сарбаланду сарфароз бошем. Модарҷон, та айнои ма саломи гарму ҷӯшони немисира бирасону ке. Раҳмат, апаҷон. Золотой пари мега: зинда бошӣ, додараки апаш. Апаҷони қанунсозӣ? Алҳамдулилло, русум, хоҳарҷон, созум. Худакат соз, саломатият хуб, коракот созан. Ҳеҷ канали пешравиё ҳаста ё неста? Ку як сухан кун. София, салом. Нағзми шумо, апаҷон? Алҳамдулилло, соз, нағз. Саломат қабул, хоҳараки апаш. Худакат соз, саломатият хуб, коракот созан. Айбари боло бигзар. Бо нагин бемеҳр шидагӣ, додармо. Не, не, додараки апаш, ман хеле инсон нестам. Просто ҳами агар ҳами созу саломат бошед, муҳим нест, ки як ту, додарҷони ман, ман айти хафа шам ё ки ту дар эфири ман иштирок накунӣ, ман айти шумо хафа шам. Самый главный саломатӣ ҳамаи шумо. Ина, ба Худо, чанд рӯза дар меҳмонӣ эфир накардам, бовар ки, всё равно связь неста. Я медурам, чӣ хел мегӯянд, ранга мо одамои чӣ бори ломка меқапам, я медурам, мегӯм, бибинам, ки эфир дора. Ҳарчанд чиам, связам безебам боша, як салома, ягон лайкай бумонам, ки ёдтон кардам. Ба Худо, ҳаматонро нағз мебинам. Рисум, калид. Зинда бошӣ. Ина, калид ба номи ина, хоҳарҷони апаш. Касоне ки калид мехоҳанд, марҳамат, сухан кунанд. Калид, газовый ключ метавон. Хуш бошед. Расул Латипов мегӯяд: гӯшбирён надидем, надид, гӯшбирёна надидем ку, моро фаромӯш карде. Э, ба Худо, фаромӯш кардам, бемеҳр шидагим. Мегӯм ку, дар меҳмонӣ кишидӣ, дига фук дар роған кам. Иншолло, медурам, мебинам, ки гӯшбирён карда. Ба Худо, гӯшбирён нагӯ, ки гӯшбирён пага худам гӯшбирён мекунам. То и хола мехона, рӯз шав мешава. Овоз Теҷа мега: охи, ёдтон кардам, оҳиста оҳиста мехонам, бибинам ку. Бача бача пай қадамотона бибинам, саломотона алей бигирам, лайкотона қабул кунам. 11 лайк. Ассалому алайкум ҳаматонда, очаҷон, очаҷонум, созен? Иншалло, алҳамдулилло, созам. Ва алайкум ассалом, духтарҷон Сабинка, худат соз, саломатият хуб, коракот созан. Хуш омадӣ, раҳмат барои лайкат. Хай, ҳамада дар паноҳи Аллоҳ бошед. Овозтеҷе мега. Исмоилҷон хандида. Шукронаи Худованд, нағз, раҳмат. Худо, худото нағз, саломатиёто нағз ми? Алҳамдулилло, папа блогер мо, Худо ба шукр, соз, нағз, бардан ба қувват ҳастем. Сабинка, сози, хубен? Хуш омаден, Исмоилҷон мега. Сабинка, хуш омаден, созен, хубен? Муфид мега. 14 кардум, апаҷон, зинда бошӣ. Насим ТВ, соз, саломатият хуб, коракот созан? Додараки апаш, хуш омадӣ. Метума, чи ба ключ наметум? Ина ключ, садқаи сарат. Исмоилҷон, сози, брат? Сабинка мега. Рисум хандида. Ман Муфида тамоман надидестам, апа. Муфид, Муфид як иҷа, як уҷа, худу дӯстша бифаҳм. Яка Исмоил тамоман нест, наметавад дига эфирода бо мара гуфтестаку. Салому алейкум, акай Муфид, созен, хубен? Исмоилҷон мега. Ключа намети, апаҷони қандам? Ключ, ключа намети? Додума, додарҷон, садқаи сарат, ключ нахо. Насим додарҷон, ключа ма шумо боло будонам. Муфид бародари донову оқилум, созӣ? Рисӯй мега. Акай Расул, ин навистагиҳои ман спам мерафта боша, мегум. Омад, омада баробар хушомаде кардумтон, акай Расул. Бале, салом таале гирифт, додарҷон, додар Расул. Муфид салом таале гирифт, хушомадед кард. Ба фикрам, ки спам рафтаги. Аму чи тая буҷиқ, чӣ мегӯянд, чатай патай матай амро як бор буҷиқ, агар спам рафтагӣ боша, ки ягон чизи боша, меброянд. Охи, кадоми ба номи ма, кадоме ба номи ман карда эфиро дуромада? Э, бешӯхӣ, Исмоилҷон, дуруст мекунӣ. Салом ба ҳама айноми бачаҳои қумсангиро, бошен саломат ҳамакаса. Файзалӣ мега. Ва алайкум ассалом, саломат қабул шид, додарак. Саломи морам, саломи одамои эфир ҳамаша бирасон, додарҷон, ба аҳли байти ҳамо қумсангир будагиҳо салом. Софияхон Мелик мегам. Бобои Муфид, иншалло, созен? Сабинка мега. Алҳамдулилло, соз, хуб, раҳмат. Шумо соз, созен, хубен, акай Исмоилҷон? Муфид мега. Алҳамдулилло, созем, шумо ҳам хубен? Сабинка Муфид мега. Ман мультфилм тамошо дорум. Расулат, э, мошалло, қанд табзан. Исмоилҷон, ма калид, зинда бошӣ. На калид, садқаи сарат, додараки апаш, як калине, 10 калид, садқаи сартон. Меликҷон, харҷон, сози? Рисӯй мега. Исмоил, соз бошен, бобои Муфид? Сабинка мега. Апай Рисӯм, раҳмат, соз, хуб, шумо ҳам созен, хубен? Чӣ ҳол доред? Муфид мега. Мелик, дина эфир доштум будӣ? Дина эфир доштум будӣ? Рисӯм, эфир кадистай? Сабинка, раҳмат. Эфир кади, як дар поёни комментариём як кам кам бинавис, ки апа, эфир дорум, барое ки ма ози дар меҳмоним, фук дар руған айку медонем. Сабинка, раҳмат, саломат бошед. Касе эфир мекуна, ман бисёр вақт намебинам, рости гап, намебироя. Барои он мегӯм, ки шӯхӣ мекунам, ака, фук дар руған пуған шӯхӣ мекунам, намебироя. Барои ҳамо мегӯм, ки кадмен эфир дошта бошед, пешакӣ ҳой бигӯем. Раҳмат, соз, шумо созен, апаи ҷунум? Мелик мега. 11 лайк. Сафия, зинда боши, хоҳарак, лайк ба ҷони дил қабул шид. Панои Аллоҳ ҳаматонда, барори кор, ҷое бошед, сарбаланд бошед. Сабинкаҷони оча, соз, саломатият хуб? Чо кади, чи саломатит беҳтар, хубтар шида? Апай олмонӣ, я иҷа, я куҷо, я не куҷо? Апай олмонӣ, я иҷа, я куҷо, я не куҷо? Алҳамдулилло, соз, русӣ мега. Сабинка, раҳмат, шуморам ҳамчунин. Исмоилҷон мега. Не, набуд, нагуфти охи. Сафия Мелик мега. Сабинка, куҷо иқа тез? Муфид мега. Худо доимо сиҳату саломату саломат бошӣ, апай рисӯ. Муфид мега. Бобои Муфид, камтар будурум, мегум, эфиро камтар будурум эфиро. Сабинка мега. Пага примера менам, биё. Мелик, ҳамара хушомадӣ бугӯ, ман успеть наменам навишта. Рисӯ мега. Сабинка, барои чӣ сабаб? Муфид мега. Настроениёи апам тенҷаи чи, ҳамара ключ дадеса, ё ҳар рӯз меҳмонӣ рав, настроение соз шава. Метум ку, ба Худо, ака, дига ҳамун хел ахмақҳо медорам. Барои ҳамун дига, додарҷон, тарсон шидем. Барои ҳамн калита хел ҳар як одами дуромадагида чӣ намекунем, касе бигап, метемш. Хай, таваккал ба Худои бузургу меҳрубон. Ман чата меҷуқум, як бор якбора ҳама нобуд мешавад ва пайдо мешавад. Ки Расул, додарҷон, акай Расул, гапҳома хонде? Муфид мега. София, салом. София, салом мега. Майли, миём кадоми каналда, кадоми каналда? Мелик мега. Майли, миём кадоми каналда? Ки рисуем, пурсидаед, Мелик. София, Мелик, Элмаз, Элмаз мега. Салому алейкум, дар паноҳи Худо бошед. Беҳрӯз мега. Ва алайкум ассалом, хуш омадед, додарҷон. Шумо низ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Соз, саломатиёт хуб, коракот созанд. Беҳрӯз додарҷон, ман миллион бор чата меҷухам, бо як хел вақт намебирояд навистагим. Ба фикрам, чизҳои муфид мега. Барои мегӯм, ки буҷиқ буромад, ӯ мебирояд ба оста-оста. Я боло иҷозат нашидест, бобои муфид. Сабинка мега: во, и духтари мара бо ки иҷозат надодеста? Ка Исмоил ростӣ муфид мега. Ассалому алайкум, мардуми ғариб. Апай путешественница, гапҳои хушрӯ мезанем. Востокник хоҳарҷон, ва алайкум ассалом. Алҳамдулилло, мо созем, худо ба шукр. Апай путешественница соза, худо ба шукр, гаштайне меҳмонида. Худакат созӣ, Вастокҷон, саломатиёт хуб, коракот созам. Духтарҷон, акат соза. Хуш омадӣ, хоҳараки қандам. Агар калид дар кор бошад, касоне ки калид мехоҳанд, марҳамат, ка сухан кунед, калид метавон. Ҳа, хеле боша. Фаҳмо, Сабинка, паноҳи Худо бошен. Муфид мега: ва алайкум салом, хуш омадем, апай муфид мега. Нами русиюм да русӣ мега. Русиюм, чӣ мекунӣ? Вай дорӣ, эфир мекунӣ? Салом, Восток мелик мега. Шуморам, бобои муфид, зиндаву сарбаланд бошӣ. Сабинка мега: майли, хай, дар паноҳи Аллоҳ бошем, ки кор дорум. Зинда бошӣ, Исмоилҷон додарак. Апаш, раҳмати Аллоҳ барои дастгирӣ. Майли, айпай кору боро, барори кору, додарҷон, обод бошӣ. Муфид Восток мега. Фаҳмо, Сафияхон мелик мега. Сабинка хай. Сабинкаҷон, ёча хта нигоҳ ка, эҳтиёт ка. Восток, хуш омадӣ. Рисӯй мега: омин, раҳмат. Сабинка муфид мега. Исмоилҷон, пака. Восток мега: ва алайкум салом, апаи Восток, хуш омадем. Расул мега: ака Исмоил, серкор шидагӣ, ягон канали дигарам дорем чи? Муфид мега: Восток апаҷон, созен, хубен, саломатӣ хуба. Исмоилҷон мега: бихир, бигард, ютуб ай ҳар думонай. Восток мега. Файзалӣ гуфтаи рисум чи ручка нишон дода, чӣ нишон дода? Расул, обод бошӣ. Восток мега: чизои муфид не, авхот дорум, шашлик биё, ҳама каса хӯрем. Восток, чӯа мара фуромӯш кардем? Ма дар путешествиям бошум, медурам, дар чи эфиро иштирок мекунам. Ба фикрам, ки шефи ютуб, ба фикрам, ма ту кишидагӣ. Э, Аллоҳи меҳрибон, худо ба шукр. Исмоилҷон, шукр, созем. Восток мега: примера меном. Рису мега. Фаҳмо, хоҳарҷон. Салом, ҳама каска. Таҷик, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Таҷик не, ки нашинохтумад, касе боша. Хуш омадӣ. Соз, саломатият хуб, коракот созан. Ёди модар мекунам. Ай Гулистон як гули бехор мехоҳад дилам, духтаре чақчақдору пулдор мехоҳад дилам. Э ҳа, биги дега масша қирбоӣ. И бачаи мо бо чум чӣ гуфтеста? Соз, саломатият хуб, Федияҷон, коракот созан. Хуш омадӣ, бачаҷон. Русум, хоҳарҷон, ҳазор ҳазор кай меши? Восток мега: примерай нимсоата видеоҳои такрорӣ. Мошалло, хай, беҳтарин ҳамешам. Ака Исмоил, оҳо зур, оҳо зур ку, тамом. Агане баъди эфир мерем. Муфид мега: бале, баъди эфир хонае ки Исмоилҷон, додарак Исмоилмон шашликхӯрӣ буда. Салом, ҳамакаса, созен, хубен? Очаҷон, худат зури. Ёди модар мега. Ва алайкум ассалом. Алҳамдулилло, созем, худо ба шукр. Худакат соз, саломатият хуб, ачаҷон, айбари боло бигзар. Алайкум салом, таҷик. Восток мега: акай Расул, хуш омаден. Муфид мега: ҳеҷ вақт ба фикрам. Рисӯй мега: э, кадоме дуромад, сурати мара монда, ӯ сураташ хираҳай. Майли, бифаҳмем, ки ман нестум. Фаҳмо, додарҷон, мешава. Ҳама соз. Ёди модар мега. Салом, апай Ризум, кай мекунем примера? Ман будром универсал. София мега. Расул Латипов, муфид, гӯш бошӣ, хуш бошӣ мега. Меша, апа. Таҷик мега. Таҷик, ассалому алайкум мега. Худат созӣ? Ёди модар мега. Агар мара пурсӣ, бачаҷон, алҳамдулиллоҳ, созм, худо ба шукр. 16 лайк. Ассалому алайкум, боғи умед. Ва алайкум ассалом, раҳмат барои лайк, додарҷон. Соз, саломатият хуб, коракот созам, боғи умед. Апаҷон, шумо и тақ чарида гаштем, шумо и чарида гаштем, мо лавомон қоқ гаштем. Рост мегӯй, ба худо. Охи нами кӯдако каникул доран, е 2 ҳафтаина каникул доран. Як ҳафташа гузарондем, зиқ шидан охи кӯдакҳои бечорам. Мисол, дар иҷа ғариб одам чӣ хеле, на хеш наздикимон, дар ягон хеш тавормон неста, раҳои дурда меҳмонӣ омадем, хонаи апам, хонаи бачааш, инамҷа меҳмонӣ паридаву чарида, хӯрда гаштем. Арӯсои ма ҳамиҷа да. Таҷик мега: арӯсои ту кия, додарҷон? Ку Сухан ки, додарак, масадқа. Ака Исмоил, сурати главный шумо Исмоила ки искрата ёфта тониста, искрата и сурата ёфта тонистай. Муфид мега, 17 лайк. Зинда бошӣ, бачаҷон. Акай Расул, дар корем. Чизои муфид мега, даруни каналам медурояд, сурата скриншот мекуна, ҳама хеле мешавад. Муфид, не, дар хонаем. Расул Латифи мега: «Салому алайкум, ғарибон». Ва алайкум ассалом. Олами мусиқӣ соз, додараки апаш, саломатиёт хуб, коракот созан. Хуш омадӣ, додарҷон. Ака Исмоил, то ҳамин ҳада фикр кардая. Рости гап, чизои муфид, рости гап мегӯ. Ба худо, чи одаморо биг, то мегӯянд, ки олимон, олимон. Бовар ка, ҳози одамо ҳозира олимон гузарондагиам. Бовар ка, як фикрое дар сарашон мезанад, субҳоналло. Мара ки нашинохтай, даст бардора ку. Ма медонӣ, ки, бачаҷон, ма тай зимин будро, ма тара мешиносам. Чизои муфид ҳо. Исмоилҷон мега: «Соати шумо чанд шид, акай Расул?» Муфид мега: «Акай Исмоил, ма тоба кардам». Муфид мега, муфид, 22:08. Расул Латипов мега: «Ошава, апаҷон, оилавӣ як умр дар хурсандӣ бошед. Шумо хурсанд бошед, марам хурсандам. Зинда бошӣ, хоҳараки азиз. Беҳтарин сухан кардӣ, хоҳарак, мошалло. Дӯстам мехе суханҳои беҳтарин мекунад. Зиндаву сарбаланд бошӣ. Раҳмати Алло барои сухани беҳтаринат, Васток хоҳарҷон. Миннатдорум, мошалло. Беҳтарин зан ҳастӣ, беҳтарин хоҳар ҳастӣ, беҳтарин шахси қадрнок ҳастӣ, хоҳарҷон. Короче да. Алайкум салом, олами мусиқӣ. Васток мега: «Э, ана 22:09 шуд». Муфид, Расул додаҷон, соати чанд чӣ мекунӣ? Агар соати чанд мекунӣ, ма эфирма иншолло мекушам. Баъди эфир ту сухан ка, ман мекушам эфирма. Салом, Васток апа. Олами мусиқӣ мега: «Апай Васток, омин, омин». Муфид мега: «Салом, апай олмонӣ, свет надорем». Э, мошалло, ба худо, хоҳарҷон, қариб дар чит бутуме МВД ВКД. Ба худо, соз, саломатӣ хуб, коракот созан. Саломат қабул, хоҳараки апаш, фарзандакот созан, ниникаки майдаак созай. Вали Улҷаев, бешӯхӣ, қариб дар ВКД бутем. Ҳамин рӯз қатим қатим рӯбарӯ зад, изо намекаша. Мара мега: «Чӣ ба номи мара гирифтӣ, Исмоилҷон?» Мега: «Майлаш, хайр, шумо айпаи шашлик шавен, ака Исмоилҷон». Бале, баъди эфир мо ҳама каса хонад меем, ки Исмоилҷон, ина Муфид мега, ки айпаи шашлик ша, яъне ки мо ҳама каса меем. Сағира камбағал: «Салом, апаҷон, апаҷон, чӣ ҳол дорӣ?» Ва алайкум ассалом. Дар нома садқа ҳамин сағира камбағал гуфтам, ном таълиш ки. Ба худо, хеле сағира мегӯ, дилам зиқе мешавад, ки алҳамдулилло, созем. Худо ки хеле созӣ, саломатият хуба. Додарҷонат мегӯм, сағирата мегӯм, созӣ, худо ки саломатият хуба, бари боло бигзар. Ва алайкум салом, хуш омадин, апаи Валӣ. Муфид мега: «Апаи Валӣ, салом, апаҷонам, ёди модар». Мега: «Олами Валӣ, биё, лайка моне». Мега, Рисум мега: «Апаи Васток». Мега: «Исмоилҷон, чӣ ба худи худи ба худи ҷанг дорӣ, худи ба худи ҷанг дорӣ?» Исмоил мега: «Акай Исмоил». Муфид гуфта ханде, акай Расул. Муфид гуфта хандида ва иқа таърифам накун, шарм доштум. Во, мошалло, беҳтарин шахси, беҳтарин зани, бо мегӯм, беҳтарин модари, беҳтарин зане, ки ҳамаро дастгирӣ мекунӣ. Суханои беҳтарин даҳани ти, як бор сухани бад ё ки сухан касера наё дилша ранҷондагӣ нести, хоҳарҷон. Ҳама вақт дар эфирҳо иштирок мекунӣ, мошалло, беҳтарини. Апаҷони олмонӣ, соати 7 ё 8 Москва. Ҳозир ман намедонам, охи, соати 7-8 Москва, значит, ага не, ҳозир мо дар 5, соати Москва 6. Барвақт ага не, бихар бичардами вайма эфири ма гаштам гёр вақт бисёра. Апай Валӣ, хуш омадем. Васток мега: «19 лайк мондам, апай олмонӣ, ҳама соза». Хай, ман рафтам. Зинда бошӣ, раҳмат барои лайкат, хоҳарак. Ҳамин саломатит хуб боша. Барои ӯ мегӯм, ки саломатитон соза. Охи, раҳмат барои лайкат, хоҳарҷон, ки қадра донисти, омадӣ. Миннатдорам, хоҳарҷони азизам, мошалло. Ба тараф ба таърифа ҳасти, апаи Васток. Олами мусиқӣ мега: «Бале, раҳмат, апаи меҳрубони ма, зинда бошӣ». Не ки ном та намехонам, бачаҷон, ба худо, сағира гуфти, дилам реш решид. Ухе наган, шикамам қурқур дора. Ёди модар мега, шашлик наган. Ҳамеша сарбаланд бошӣ, апа, зинда бошӣ, додараки апаш. Трам ҳамеша сарбаланд, сарфароз бошӣ дар кору касабат. Худованди бузург меҳрубон баракат бита. Падару модар ай ту розӣ боша, Худованд ай ту розӣ боша, додарҷон. Медони, акнун та нагирифтӣ, медони, ки хита гуфтестам. Омин. Раҳмат барои одамои хуб. Ман хубум, барои одамои бад бо ида хубум. Мошаалло, беҳтарин, беҳтарин. Не ки ман ба хубода хубум, гандода бо айнода гандаем. Рости гап, 20-ум лайки додаракта қаб. Зинда бошӣ, додарҷон, зинда бошӣ. Раҳмат барои лайк, дай ҷони дил, қабул шид лайкат. Сағираи камбағал, э, сағираи камбағал намегӯм. Додарак, кай ту бой мешида бошӣ? Мега, кай ту бой мешида бошӣ, камбағалак? Ҳо, Васток мега, ҳо, апа, оли оли барвақт. Ана барвақт ки боша, ай кор буромадӣ, додарҷон Расул? Апай Васток муфид хандидай. Кай ки бой шидӣ, номи аккаунта алиш мекуна. Кай ки бой шид, чӣ менависам? Бачаи бой, бача менависам. Иншолло, бой мешава, иншалло. Худованд сахиву меҳрабона. Ина, апа ҷон, нома алиш кардам бешухӣ, бачаи прокурор. Ана, мошалло, беҳтарин. Худованд прокурор шави, Худованд ай ҳама кори баланд сазовор бошӣ, додарҷони апаш. Ана, беҳтарин ном таалиш кардӣ, бачаи прокурор. Омин, Худованд прокурор шави, бачаи прокурор не, прокурор шави. Чор мерен, апаи Васток, олами мусиқӣ мега. Ина, бачаи прокурор шид як секунда. Бале, прокурор охи, додар зеби прокурорӣ дора. Ина, прокурор шид, сухан нагуфта прокурор шид. Ба Худо, ай ҳамата боюм. Ана, рост мега. Мусиқӣ ором, Васток мега. Бугӯ, пӯстин ма чапана напӯшидам. Исмоилҷон мега, охи чашмам кадем. Чизои муфид мега, апаи мани ай кор сирм карда. Э, не, бешухӣ, барои мо эфири саҳарина чӣ бало? Ёди модар шукрона кунем, шукрона кунем ҳамеша ёди модар, мега. Э, ҳозирам ҳамиҷада бирен, айдуми шашлик шавен, акай Исмоилҷон. Муфид мега, рост мега. Мо баҳмедем, ки ҳозир мо баъди эфир, эфирмоне ки камака кахто медонем, баъди эфир мерем шашлик. Ҳамун шашликам, Исмоилҷон, ба сараке ки эфири ма камакака медони худо. Апа, ма канал бисёр дорум, иқа лайк монум шумода. Хай, мони, додарҷон, беҳтарин мешавад. Намоням, додарҷон, беҳтарин мешавад. Ҳами иштироки худу, додарҷон, ай лайк, пайка, кайка боло. Ай додараки апаш, форат хита ғам бите, на форат хита ғам нате, чӣ хеле ки худата маъқул бошад. Бачаи прокурор, додарҷон. Акай Расул, табрик. Агане эфирода идгарда карда мегарде. Муфид мега, Васток апа, олами мусиқӣ гуфта. Муфид, савол: паёмбармон саллаллоҳу алайҳи васалам сабзина буданд? Савол додагай Васток, ки пайғамбармон сабзина буданд, сабзина буданд? Чизои муфид тандирия ва духовка, духовкада чи? Чизои муфид тандурия, духовкада. Хай, нафаҳмидам, Исмоилҷон, дар таннур мекунӣ ё ки дар духовка? Лайк кайка, лайка кайка бошад, агар зурут наё, маъқулут бошад, биро мондаам биги. Додарҷон, ба Худо, ман ош кардам, ҳама каса марҳамат кунад. Ина, бачаҷони марам ош карда. Баъди шашлик ош, баъди ош дамбош, ёнбош. Чӣ хела мисуханда. Мусиқӣ анам хеле ором бош, Васток мега. Шери нари чи дараи Ромит, бача, ин шери нари дараи Ромит. Лайка қап, апа. Э, зинда бошӣ, мегум, камбағал неси, бои нигоҳ, мошалло, як дунё канал дорӣ. Худованд каналота бисёр канал. Нами апаҷонота фақат лайк монем. Видеоклип про, салом ва алайкум ассалом, видео. Додарҷон, хуш омадӣ, додараки апаш, саломат қабул, айбари боло бигзар. Хуш омадӣ, додарак, қадамот боло дида. Шашлики тандурия мегум. Э, мошалло, ина Исмоил мега, шашлики тандурия. Дастора бушвед, баъди эфири камтараки ман мерем шашликхӯрӣ. Ай шашликхӯрӣ мерем хонаи бачаи ман, ош кардага, ош мехӯрем. Баъди ош дамбош, ёнбош, баъди ош чои кабуд. Не, сафедрӯ будан, хушрӯгиш мисли шаби 14 будан, Муфид мега. Мошалло, хитам сур кардага найкорчи. Расул Латипов мега, ба ҳама салом. Видеоклип, ва алайкум ассалом, додарҷон, саломат қабул. Айтани ҳама ина ман саломитро қабул кардам. Додарҷон, хуш омадӣ бори дигар. Лайка биқаб, ключ наметем. Зинда бошӣ. Чӣ ба наметем, додарҷон? Ту сухан ки калид садқаи сарат. Чизои муфид, акай Расул гуфта хандидай. Ключ те, модар, гап нест, бачаҷон. Касе калид дар кора, бо мегӯм, ки сухан кунем. Ай сафедӣ пайгамбармон, ай сафедӣ пайғамбармон равшанӣ мекунад ҳамаи ҷо. Исмоилҷон мега, дар як ҷо шинидам гандумранг, дар як ҷо сабзина, аку бо мегӣ сафед, кадомаш рост боша? Восток мега, ва алайкум салом, видео хуш омаден. Муфид мега, ключ апа додму, додарҷон, ку як бор гап ина дори ключ. Лайк қап, апа, ай камбағал бача. Э, зинда бошӣ, дар додарам садқа. Лайк ба гуфти гапоям чи сердечка қабул шид, додарҷони апаш. Бо фатирам ҳаст, лекин хушрӯ напухта. Ина ёди модар мега, фатирам ҳаста, неки хушрӯ фатир пухтагӣ нест, сафедаш, сафедаш ростай. Муфид мега, видео ало гуфта. Программист, салом, ва алайкум ассалом, программист додарҷон. Соз, саломатиёт хуб, коракот соз, кӯай бари боло бигзар. Чӣ ҳол дорӣ, додарҷон? Лайк қаб, зинда бошӣ, додараки апаш. Камбағал, агар калид дар кор боша, ҳой бигӯ, марҳамат, ба канали ман меҳмон шавед, дастгирӣ кунед. Видео мега, додарҷон, агар мара бигӯй, ман баъди эфир медурам, барое ки ман прямой эфир дорам. Агар ҳозир бигӯям, дига тамом эфир мебара. Ягон намо видео якум да лайка ягон агар нашида бошӣ, бидуромада меҳмон ша. Иншолло, ки ман медурам, иншолло, шумода меҳмон мешавам. Программист, 24 лайк, зинда боше. Э, раҳмати Алло барои лайк. Программист, як тайёқ, додарҷон, раҳмати Алло, қабул шид. Ё дига канала, апа, раҳмати Алло, додарҷон. Бойбача, зинда бошӣ, номта бойбача мегӯм. Ҳадисша миём, роитон мекунам, апай Вастоқ. Қадша, сафедиша, рӯша, ҳамаша ай ҳадисо омадааст. Муфид мега, дастгирӣ кунем, бародаро, апаҳо, марам дастгирӣ мекунам. Видео мега, бародаро, кадоме ки видео нанашидани, додарак мона будурен, дастгирӣ кунем, иншолло, ки шуморам дастгирӣ мекунам. Оилавӣ дар Россия, салом, апаҷони қандум, созен, иншолло. Э, во, хоҳарҷони ма омада. Ва алайкум ассалом, алҳамдулилло, соз, худо ба шукр, худо ки соз, саломатиёт хуб, хоҳараки қанд, шоколад, мармаладум, бачаҷонат соза. Хуш омадӣ, хоҳарҷони азиз. Ай, дилам монд, дилам монд, ай тоҷикои худмон. Чо кардӣ бо додар программист? Тинҷия чо кард, ки хафат кард? 26 лайк, апаҷон, зинда боша. Ин лайкҳоро бисёр нами додараки бойбача мондага, мошалло, беҳтарин. Раҳмат барои лайкҳои бисёр кардагӣ. Анастасия Мамаева, апаҷон, лайка қапе, наханди бо. Не, чӣ ба механдам? Вақте лайка бони, чӣ ба механдам? Зинда бошед. Раҳмати Алло барои лайкотон. Ин лайкотона ба ҷони дил, қадамотон болои дида. Хуш омаден, ҳама каса, азизони дилам. Программист, салом, созен, хубен, дӯсти гиромӣ. Муфид мега, шавен, морам мешавем. Видео мега, видеода кадоме нашида, марҳамат, бидурен, дастгирӣ кунед. Оилавӣ итат метем. Ина, хоҳараки азиз, будро, ина видеода нашида бошӣ, дастгирӣ ки, иншолло, ки медора, шумодам дастгирӣ мекунам. Тезтар инсоф битият ҳамонода. Программист, чо кади, куя сухан соза ки, мапаҷон? Ҳамагӣ созем, худо ба шукр, мошалло, худованд ҳамавақт созу сарбаланд бошӣ, хоҳараки қандум. Бо як бори дига хуш омадӣ, оилавӣ дар Россия. Барои чӣ мада калитм нест? Калита додум, хоҳарак, як бор бинасози омада. Лайка қап, апаҷон, гап нест, лайк ба ҷони дил қабул шидага. Дастгирӣ кунед, марам дастгиритон мекунам. Видео мегам. Э, воя, шалпар шидем. Хуш омадӣ, ҳама каса. Чанд қашид эфир накардам, бешухӣ эфир чор одамон неки, шалпар шидам. Тоба. Тавба, ё Аллоҳ меҳрубон. Худо ба. Шукрити Аллоҳ. Видео лабай, додарҷон. Апаҷон, 10 лайк худум задум, бас боша имшабада. Э, зинда бошӣ. Бас, бас, додарҷони апаш, зиндау сарбаланд бошӣ. Мегӯм, ки лайкам намемонди, қадамот болои дида. Додарҷон, дар додаракам садқа миннатдорам. Раҳмати Аллоҳ, Худованд Аллоҳ ай ту розӣ боша, падару модар ай ту розӣ боша. Як зана дастгирӣ мекунӣ, як зана дилша хурсанд мекунӣ, як апай, модарай, хоҳарай. Мошалло, беҳтарин. Қадри модара медонӣ, қадри апара медонӣ. Не ки Лайли бемаҷнун. Апаҷон, подписаться рам кардам. Зинда бошӣ, раҳмати Аллоҳ. Иншолло, агар подписаться карда бошӣ, ягон коммент бимон, ки ман биём, киҷон, ба баъди эфирм бубурам, дастгирит кунам. Салом ба ҳама. Ва алайкум ассалом. Эҳе, ҳабибти Баҳадур, ҳабибти, хуш омадӣ, Баҳодур. Додараки апаш, созӣ, саломатиёт хуба, кӯракот созам. Хуш омадӣ, додарҷон. Як рӯза шикастм, лек шукронаи Худо, ҳамон ай узбекҳо ҳамашон дастгирӣ кард, тоҷико худ монда. 3 рӯз тавалло кардам, лек ҳамон одамои бешинос дастгирӣ кард. Як рӯза хестам. Чӣ ба чо кардӣ, додарҷон? Программист кӯя сухан ки шикастӣ? Додарҷон, ира фаромӯш наки, шикастагиам бошем, ҳеҷ вақт рехтагӣ нестем, додарҷон. Шукронаи Худованди бузургу меҳрубон. Ҳарчанд ки бишкананд, рехтагӣ ки нестем. Иншолло, бо ба по мехезем, додарҷон. Ҳеҷ вақт зиқ наша, дилозурда наша. Зинда бошӣ, апаҷони ман. Бойбача мега. Раҳмати Алло, бойбача, додараки апаш. Подписаться рам кардам. Мошалло, беҳтарин кор кардӣ. Иншолло, дастгирит мекунем. 30 лайк. Зинда бошӣ, Баҳодур додарҷон, раҳмати Алло барои лайк. Хулиган Беҳрӯз воҳ мега. Чӣ ба, додарҷон, чо кардӣ, воҳ гуфтӣ? Шумо подписаться кардагиен мада? Кардагӣ бошем, гап нест, додарҷони апаш. О, дар арабӣ гузашти, апа. Сағиро бурдед, аммо аработ чизм дар эфир аработ ро вадени ба ҳабибти, ҳабибти. Дига фақат наметара ҳабибти, ҳабибти мегам. Ма ки занак ки ҳастам, мара ягонташ ҳабиби, ҳабибӣ намегам. Устокалон, ман тра аҳ надидум дар канал, дар каналам. Оилавӣ дар Россия мега. Ай ҳебе, ма ҳами оилавӣ дар Россияра э дар хоҳарам бум бурума. И хоҳарма оилавӣ Питер хел кардам. Э, мошалло, ба ҷои ҳарди бачаакота чӣ кунам? Ба Худо, ма ӯ ки хиёлат кардам. Ҳамамон оилавӣ шидем, дига намешиносем якдигармоно. Мошалло, ба Худо, бахшиш, хоҳарҷон, ма тура хиёли вай кардам. Соз, саломатиёт хуб, бачаакои талбидагӣ соза. Нав ҳушум да сарм заде. Оилавӣ дар Россия. 31 лайк. Ман бо омадам. Зинда бошӣ, Балҷувон, хоҳараки апаш. Раҳмат барои лайкат, миннатдорум. Муфид арабӣ гуфта, ба фикрам, боам Баҳодура гуфта. Чи, Баҳадур апаҷон, ключ а битенам, гап нест. Ина ҳаминҷа одамои навай будурин дастгирӣ. Апаҷони, апаҷони ма ҳам камнамо шидан ку. Оилавӣ дар Россия мега. Апай Балҷувон, хуш омадем. Муфид мега. Ҳазорум, ҳазорум подписчик у ма будум, апа. Э, мошалло, рост мегӯ, рост мегӯ. Зинда бошӣ, додараки апаш. Мошалло, беҳтарин. Қадри мара медонӣ, Худованд модар айти розӣ боша, бачаҷон, додарҷон, бачаҷон. Ина бу оилавӣ эфир сар додаю худут дар меҳмонӣ гаштестай. Мара мегӯй ё ки кира? Ҳамамон оилавием, кадамино мегӯй? Маҷнун Белайлӣ, салом. Ва алайкум ассалом, Маҷнун Белайлӣ. Соз, саломатиёт хуб. Хуш омадӣ, додарҷони, хоҳарҷони, касе бошӣ, хуш омадӣ. Канала дузидан, сума кидать кардабо. Худоя, дар мобайн монда, қасам мехӯра, ягон авлодаш намонда, қасам мехӯра. Ҳеҷ гап не, просто алам мекунад, теҷи кидать кунад. Рост мегӯ, тоҷик тоҷик хуча кидать кунад. Рост мегӯ, додарҷон. Чӣ хел шид, ки хеле шид, ки хеле да ҳаққи номардӣ кардем? Оилавӣ 407-ум подписчик, подписчик мега. Бойбача мега, 407-ум подписчик. Оилавӣ дар Россия, хоҳарҷон. Оилавӣ дар Россия, эфиртон рафтеста? Муфид мега. Оилавӣ, тирам эфир дорӣ? Хуш бошед, акаҷон. Муфид Балҷувон мега. Ҳозир мультик и ман тамом шава, бо миём. Эҳе, чӣ хеле мультфилм тамошо дорӣ? Апай Балҷон, имрӯз видеотона дидам, беҳтарин буд, машоалло. Муфид мега. Чӣ хеле видео карда буд? Россияра мегӯм. Ҳамамон оилавӣ шидем, рости гап, дига як Худм якдигармона мешиносем. Раҳмат, акаҷон Муфид Балҷувон мега. Акай Расул, номи мультикта гӯед, ман ҳам тамошо кунам. Номи мультикш арабия. Ҳама каса созед. Маҷнун Белайлӣ мега: алҳамдулилла, ҳама каса созем, худо ки сози, саломатиёт хуба. Хуш омадӣ як бори дига. Баҳодур мега: ну погоди, нигоҳ дора, нигоҳ дорӣ. Баҳодур мега: ну погоди, нигоҳ дорӣ. Дӯстон, як видео партофта нав ногзаронда тамошо бикунен, илтимос, соатон ҷамъ шавад. Балҷувон мега. Балҷувон, иншоалло, агар ман нашида на тамошо накард, ба фикрам ки дуромадам, дидам. Хай, агар нашида бошам, медурам, тамошо мекунем, иншоалло. Ҳоз агар будурам, всё равно тамошо намекунем, медурам, я лайка меҷиқи, мебурам, барое ки эфир рафтеста, ман наместам тамошо карда, наметавонам тамошо карда. Барои то лайк мемонам, та комментария менависам ҳарфакӣ, ки худаш видео тамом мешавад, иншоалло. И Лайли, и Лайлии ма куҷо шуд? Маҷнун мега. Лайли кӣ буд, додарҷон, ку сухан кун. Апаҳо, акаҳо, паноҳи ҳамат ба Худованди бузург. Э, раҳмати Алло, бойбача, Худованди бузург меҳрибон ай ту розӣ боша, модаракт ай ту розӣ боша. Иншоалло, мо апаҳо ҳамаш ай ту розием, додарҷон. Зиндаву сарбаланд бошӣ. Шуморам дар паноҳи Худованди бузургу меҳрибон бошӣ. Имрӯз мара хурсанд кардӣ, иншоалло, ки Худованд, ай Худованд хурсанд мешавӣ. Омин. Апаи Балҷувон имрӯз самбуса карда буданд, рафтем хӯрда. А, марам рафтам, агане ҳамо қабамаза кардиян, ки марам рафтам, хӯрдаму самбусара марам рафтам, чишидам. Муфид додарҷон, программист чизе нависонда, Муфид чизе нависонда, ман хонда наметавонам. Маҷнун, Лайлиро суроғ наку, шери нарай. Маҷнун, Лайлиро суроғ накун, шери нарай. Коммент монден, апаҷон, админка, барвақт тамошо кардем ку. Хел кардам, бо ягон видеои нав монди, додар, хоҳарҷон. Ҳо, ман тамошо кардам самбусакҳои бамаззата. Воҳои, Баҳодурам хаб ёд гирифтаи навистана. Баҳодур додарҷон, ира як соат нависонди чӣ? Апаи Олмонӣ, фақат коммент мондану мондани яке мо хӯрдем, не ки мо хӯрдем. Не, ман хӯрдам. Чӣ хел мераи коммент мемонӣ, гишна то ма ҳарфакӣ нависондуму лайка мондум, ҳарфакӣ нависондум, гишнагӣ дамурдам, биромадам, се самбусара хӯрдам ва биромадам. Раҳмат, апаҷон. Балҷувон мега: зинда боши, хоҳараки. Апаш, шуморо дастгирӣ мекунед, ба шумо низ раҳмат. Шумо агар дастгирӣ накунед, чӣ хел ман медорам? Мисол, шуморо мебинем, ки видеои тура мебинам, мошоалло, ки шумо дастгирӣ ки мекунед, видеои шуморо мебироям, медорем, морам дастгирӣ мекунем. Канали маҳай вай Лайли бемаҷнун. Иншоалло, ки соҳиби маҷнун Лайлира мешавӣ, бачаҷон, иншоалло. Баҳодур ханда. Апаи Олмонӣ чандта дора, ба ёд намегира арабира. Акай Баҳодур, ҳамуро бугӯ, чандта арӯсо гуфти, гапо чи? 35, 45, 55, 25 қатора кан дига. Ҳабибти, Баҳадур, ҳабибти. Ҳабибти чӣ мешава? Баҳодур, бугӯ, ҳабибти чӣ мешава? Бумбур мега да ту, чӣ мега? Ҷуҳунамарг шавам да ту мега, чӣ мега? Сиёҳкичамарг шавам да ту. Баҳодур, чӣ мега ҳабибти, ҳабибти? Ё биги дега мега, ё ки масша қаламфур мега, қирбоӣ мега, чӣ мега? Ман нафаҳмидам. Э, кубинем, эфирма як соат шид. Хай, апаҷон, ман раҳ дорам, дар набоиши кор мекунам. Э, раҳмати Алло, майли, бачаҷон, дар раи сафар бошӣ, надро да эфир пефири ягон чида надро, бачаҷон. Соқ саломат ҳаргиҷо бошӣ, зиндаву сарбаланд бошӣ. Раҳмат барои лайк, миннатдорам. Раи сафед, Худованд соқ рафтӣ, саломат ба ҷой. Ба ҷо маконта бигарди, биёи, омин. 46 минут. Ҳабиб, ҳабиб и ба тоҷикӣ ҷута садқа мешавад, ҷунта садқа мешавад. Мега, ҳақ дар ҷуҳунама мумкина дар ҳаққат, мега. Баҳодур, созен ҳама каса, азизонам. Ё алҳамдулилло, созем, худо ба шукр. Худакат соз, саломатиёт хубай. Ёк зев ёрума, ярума, ёрум. Акай Баҳодур, Муфид хандида. Хуш ба ҳолтон, раҳмати Алло. Бойбача додараки апаш. Акай Баҳодур, луғатҳоро худат тарҷума мекунанд, худат тарҷума мекунанд. Муфид мегӯяд. Баҳодур, да ҳамаш медуроем. Чанд чанд арусе доред, да ҳамаи мо эфирои мо иштирок мекунӣ. Гули каду, кадугӣ, апаҷон, кай мекунем оши очагӣ? Чӣ? Гулит, гули кадугӣ, апаҷон, кай мекунем оши очагӣ? Э, биё, шумо ош ҳама вақт ҳаста. Ошам гапай, тамоми чиза мекунем: ошу, мантуву, шӯрбову хомшӯрбову. Камкам тарҷумонам ҳастам. Баҳодур мегӯяд: во, чӣ хел тарҷумон ҳастӣ, ки дар эфир ман миллион бор ба сари Муфид омадӣ: биё бирем, тарҷума ку, биё бирем, тарҷума ку. А як лав ҳамашда медроя. Ваҳ, и барои ҳамиқа ҳама ира мешиносанд. Баъд чаро моро намегӯ? Вақте мо медроем, намегӯ, ки не, апамай я Умартеҷе. А, Умарҷон, ти аки ман тари нависонда, ман хонда наметавонам. Ёқай, қоқай, моқай, тироқай, қоштироқай, кадом меда успеть кунам, медурам. Баҳодур мегӯяд: кадомишда? Умарҷон, ин номта чӣ хеле нависонди? Туркӣ нависонда, чӣ нависонда? Соат 2 буд, нав якташда салом гуфтум, ки акай Баҳодур дик гуфт, дуромад, тамом. А ту кидат шидӣ, вай дуромад, ту кидат. И сурати майдаҳкима, бешухӣ. Марҷон, очаҷоно, чӣ хелай, созай, саломатиш хубай? Муфид Баҳодур гуфта хандай: ма дӯстдоштат, ма дӯстдоштат надорум, ма дӯстдошта надорум. Апаҷон, як чӣ пурсам, кӣ мефаҳмад? Пурс, хоҳарҷони апаш. Кӣ мефаҳмад, чӣ ба ки дар як рӯз 9 ё 8 соат ҷамъ мекунам, лекин просмотрум айҷош намеҷунбам? Яке ай шумо, апаҷон, 21 000 ҳаст, аз ман 11 000 намеҷунбад. Рости гап, намедонам, ба худо, ай ма ҳамин рӯз надидам. Рости гап, чанд шидагия? 21 медонем, 21 173 буд. Ҳозир намедонам, чанд шидагия, надидам. Бо чанд рӯзам эфир накардистам. Ҳамин видеоро мепартом, намедонам, просмотр мешава, намешава. Рости гап, ма просмотрома аҳамият наметиҳам. Ба дигар то саҳара фақат Баҳодур, Баҳодур гуфт. Ҳамуро мегӯям. Алҳамдулилло, соз, апаҷон, раҳмат, апаҷон. Худованд ҳамавақт соз бошад дар болоаки сари ту, ту дар болоаки сари очаҷонат. Теҷе балҷон, шав видеота плейлист мон, каналма реклама мекунӣ. Инаи додараки мо, инами додараки Умартеҷе ҳамаи занакҳоро гирифта, каналошуна, ҳамаи занакҳоро, каналошуна гирифта, бовар ки, суратошуна реклама кадай, мошалло, чи реклама кадай, бо дар каналаш партофта, ки мошалло, беҳтарин кор кардӣ. Ба худо, ма одамои дигарра намедонам, ма аз замин то осмон миннатдор шидам, хурсанд шидам, ки ика канали моро, и додараки мо моро фаромӯш накарда, канали мо рекламировать карда дар вайш, дар канали худаш. Аз ман а 11 000 намеҷунбад, агар не дар як рӯз 9 ё 8 соат ҷамъ мекунам. Ба фикрам, соат кам ҷамъ мекунӣ, барои ҳамин ба фикрам боша. Апай баҷон, 3500 соат ҷамъ кардем. Муфид мега. Ки апаи олмонӣ? Ина Умартеҷера мегӯм. Бовар мекунӣ, ҳамаи занакҳоро каналшона сурат гирифта, чӣ кадай, реклама кадай дар ваяш. Ба худо, ма дидам, ҳушай сарам парид. Гуфтам, будай, ина инсонои беҳтарин ҳастанд ку. Ба пишти як танимтай хари ҳаром ба ҳамаи, мисол, бачаҳои бечораро одамон чӣ мекунанд, мисол, пас мегану баланд меган. Ҳаст инсоное, ки модароро ҳурмат мекунанд, апаҳоро ҳурмат мекунанд, хоҳароро ҳурмат мекунанд, барое ки тарбия дидагианд, барое ки модар доранд, барое ки падар доранд, хоҳар доранд, зан доранд, фарзанд доранд. Апаҷон, манам мисли фарзандтонам, ман ҳама вақт дар хизматем. Э, зинда бошӣ, раҳмати Алло, бачаҷон. Бале, мисли фарзанден ҳаматон, ранги бачамен. Ман мегӯям, ки ман як бача доштам, бачам рафт. Ба худо, ҳамата ранги бача медонам, ҳамат ба ҷои бачамен. Мега, фарзанд, модар ҳама фарзанда дӯст медорад, не ки модар бо ҳаст як тай, ки камакак камакак ай дигар фарзандо, намедонам, ё зиёд дӯст медорад, ё ки чӣ хеле, ки рости гап, ҳамаи модар ҳамин хел ҳастанд. Мегӯянд, ки не, мо ҳамаро ба як фарзанда чӣ хел мекунем, якша ижда ширина, иша ижда ширина, иша ижда ширина, намедонӣ, ки кадоми ширини бадан. Не, апаҷон, агар не 2 ё 3 соат ҷамъ мекардам, просмотрон боло мешид, лекин ҳозирон намешавад. Кӣ мефаҳмад? Чӣ та ёфтӣ баъд, хоҳарҷон? Як бор проверка будро, масалан, чира будро проверка кун, Google Chrome будро проверка кун, чӣ нашида бошӣ, мисол, канал маҳкам нашида боша ё ки ягон жалоб надошта бошӣ. Просто як бор будро аввал проверка ку, агар бутонӣ. Умархон, ҳамон видеоро ссылкашона монем, бинем, монем, бинам. Ссылкаи чира? Ҳамо занора чӣ кардагиай? Умарҷон, ҳамиҷа бошӣ, агар ҳамо чи дар видео бошад, роиш ку ссылкаша. Ба худо, ҳамира ягон инсон нагуфт. Ин пеши худаш ақлш гирифта гирифта, ҳамаи занакҳоро каналошона сурат гирифтаи, дар чӣ монда, каналҳои беҳтарин бонависонда. Э, гуфтам, зинда бошӣ. Охина нигоҳ кун, акаҷон, аз куҷо оли 600 нашидам? Балҷувон мегӯям. Программист, раҳмат, саломату сарбаланд бошед, дӯсти гиромӣ. Муфид мегӯям, Муфид додарҷон, калитат бутун, ба худо, бедори қарори на калит мегӯй, на худат яктае. Муфид братам программист мегӯям. Бале, бале, яке Муфид додарҷон дар сухан нест. Муфид, Баҳодур беҳтаринанд, беҳтаринанд. Бо кия бо ҳастай, ҳамашон беҳтаринанд. Хайр, дар паноҳи худо бошед. Заряди тело мемурад. Майли, хоҳарҷон, як бор будурам канал, як бор проверка ку. Апай Балҷон, эфир мекунену чӣ беқакам? Хай, байна ман ҳар рӯз эфир мекунам, не ки соатам оли гуфти гапҳо чи ба севнимам нарафта. Апай олмони, ай ключ қимобум мара бия, ки нем се-чор рӯз шуда эфир накардам. Ҳар рӯз мекунам эфири худозадаи прямой эфирам соати кам метохи, 13 мета, 17 мета. Аввали кардагим 35 додага. Худо ба шукр, шодира мурдам, 35 дод, тамом. Омин, Аллоҳу акбар. Баъди ҳамун дига 17, 13, 15. Раҳмат, апа, барои таърифотон. Апа, э, зинда бошӣ, додарҷон. Амо одаме ба таърифа бошад, таърифуш мекунӣ. Майли, манам рафтам. Программист мега, майли, додарак апаш, зинда бошӣ, ҳеҷ вақт дилозурда наша, додарак апаш. И зиқи чи ҳама шайтона хирсанд мекунӣ. Ҳама вақт хита шикастагиам ҳарчанд шикаста бошад, ту хита шери нар биги, додарҷон. Ҳама вақт шери нари, барои ман хита зиқ нагӣ. Чанд бошид, 400 мешам, бу ҳамун 384. Муфид мега, э, бешухӣ. Кӣ гуфт ссылкамон? Э, кӣ гуфт? Муфид ромадӣ, дидӣ? Апай Балҷон, худо ҳофиз. Муфид мега, бале, хоҳараки апаш, худо ҳофиз, нигаҳбон боша, Алло меҳрубон. Иншолло, ки дизлайкҳо намондам. Ху, э, хаб ку, бас ка, астағфирулло гӯ. Шуморо мефура, фақат ҳами канали ма дар эфири ман бошам, як бор набоша, ҳеҷ гап надора ку. Апай Балҷон, апаҷон, ин шаб насиб ай шуморам реклама мекунам. Ин шаб ай тра реклама мекуна, ай духтари мара реклама мекуна канал. Эй Аллоҳи меҳрубон, Худованд. Ай Балҷонӣ набуд, фуромӯш карда чи хоҳарак мона. Монда Муфид бин. Муфид рафт, ба фикрам тамошо рафт. Э ҳамин тирезамон ҳоя ба худо кушимуш ки сигналои мошин овоз ҳаво. Гап нест, апаҷон, иншоалло мекунам ай ҳамара. Зинда бошем. Бовар мекунӣ, ҳам канал просмотр бисёр мешавад. Дига ҳама медонад, дар Умар Теҷе мегӯяд, чӣ шидага, реклама шидага каналумон. Ҳечи ҳаму ягон соат чӣ шид, лайк, просмотр бисёр шид, ҳаму чира мондӣ. Имрӯз кам кам ба барф зад, дастом ях кард. А барф зад? Ай морам ба худо ҳавомон қош қавақ шудохтагия, борон мебурад, бо бас мекунам, мебурад, не ки абрноканд. Зимистона ман ростӣ нағз намебинам. Астағфирулло, не ки чӣ хеле ки нағз намебинам. Зимистон тирамоҳро нағз намебинам. Муфид бурафт. Умар додарҷон, камҷа бошӣ, бинам соатҳои соатам чанд шид, 1:30 соат шид. Соата нигоҳ накарда эфир сар додам, намедонам. Апаҷон, ман блогер нестам, барои хурсанд кардани мардум медурам, подписаться, реклама мекунам. Э гап не, зинда бошӣ, ҳарчанд чизе бошӣ набошӣ ки мошоалло беҳтарин корро кардаӣ. Ҳамаи фасла дӯст медорам. Не, ростига ман тирамоҳ зимистонро нағз намебинам, ростӣ. Фаслҳои худованда ине ки айрӯи нами зимистон хунук, тирамоҳ зард мешавад, ранг рӯи одамам зард, ҳама берун мерунам зард барои ман. Нағз намебинам, не хай маъқулам нест дар ин фасл. Баҳадур Каймулави, Баҳадур ҳабибти Каймулави, эфир нигоҳ ки соат 1:30 соат шид. Ба э телефони худам агар бикунам, соат мебурад. Э не, соат мана нишон додиста э. Нав як соат шида э, субҳоналлоҳ. Чӣ хеле бинам чанд қашида, апаҷон. Не, не, соата гуфтам, ага 1:30 соат шида эфирма. Эфирма гуфтам ки наҷа нишон дода як соат шид ровно. Худо гираш хо кардам, 1:30 соат шид. Ҳарчи эфир кардам, связь безе буд, мошоалло связь соз шида ина эфирм. Чишм нараса рафтест не. Баҳодур, эфир накардӣ ту? Ё кардӣ, бо ман надидам? Намефурам, бача, ба худо, соата соатҳоро ба тай 3000-ро бурдию намефурад эфир кунӣ. Пага насиб мекунам. Беҳтарин. Тез ҳами соатҳом ҷамъ шав, бас кунем эфир кунира. Ростӣ, чӣ та эфир шид? Айкиҷо нав 1600. Хай, бо 1600-и дигар монда. Одам кам омест ку, апаҷон. Ҳо, одам кама чута. Одам нест охи, ҳама кордан, додарҷон. Сабзат ҳушидак, Баҳодур. Як каналам 677 подписчик дошт. Як ошномда 1000 рубл фурӯхтам, истифода бурда наметавонад, 400 подписчикаш монда. Гирехтиам ҳама. Ҳеҷ ки намонд. Ҳо, ҳеҷ ки нест, ҳама рафт. Апаи Восток сози, апаҷон. Умар Теҷе мега: Умархон, беҳтарин, зур тайёр карда буден. Якта нашиди исломӣ болошда мемондем, бо аҷоиб бад меомад. Молодец. Муфид мега: дидӣ, додарҷон, Умар беҳтарин када. Ба худо, и дар ақлш чӣ хел гирифта, чӣ хел фикр када, мошалло. Ба худо мегӯм ку, ма дидам, ҳам хирсанд дешидам, ки шукр. Созум, додар. Восток мега. Апаи Востокам дидам ҳамун видеода. Моро надидӣ, чӣ? Чира шурӯъ кардай? Вай кадай ку, каналоро реклама кадай. Пашти қариб ҳамаи занакҳоро реклама кадай. Апаи Олмонирам дидам. Охи, ма апаҷоншум ба якум ма дар роӣ кард. Апа, бибин, гуфт, каналоро чӣ кардам, реклама кардам. Ба худо, ма дидум, ай хирсандима дига намедонам чиш бигӯм. Э, худои бузурги Аллоҳ, худо ба шукрги Аллоҳи меҳрубон. Шукрона мекунем, ки хеле додаракҳои қадрдон дорам, қадрмона медонам, хоҳаракҳои қадрдон дорам, қадрмона медонам. Мара мози ниятам да ҳаст, ки ми каналҳои ҳамаи занакҳоро бигирам, як бор дар каналам реклама кунам, партам шуд. Ку партоен бинум. Якум номи Востокай. Ҳо, якум номи Востокай. Востокам апаҷон шайохе. Бори дигар салом алейкум. Ва алейкум ассалом, папа блогер, хуш омадӣ, додарҷон. Со саломатиёт хубанд? Не, якум номи апаи Пенза ҳай, мумкин. Ҳо, Пенза не ки якум. Алейкум салом, Восток мега. Ви апаи Восток надида будиян чӣ? Ба фикрам, надидаи ҳоле. Ҳо, Пенза ба Восток. Ман дар берун будам, может, успеть накардам, поён рафтагист. Апаи Восток, шумо бемеҳрен охи. Умар мега: апаҷон, ӯ апаи Лолашон камнамо шида рафт я на? Ҳо, рости гап, бедара кашиданд, ки ба худо чӣ хел шӯхӣ мекардем, механдидем дар эфирҳо, бедарак шидам. Ва ё Лола буд, вкусняшки домашний буд. Не, надидам, дар берун будум. А ира чанд қашид дар каналаш партофтагия, як ҳафта шид ба фикрам уже. Ба худо, ман дидум, мегӯм ку, ҳайрон шудум, гуфтум: и кӯдак, и кӯдак, и бача ёш кака, охи моро қадр мона дониста, гирифта, каналҳои апоша чӣ када, реклама када. Не, и видео чанд сол пеш баромадагия. Муфид мега: Умар, руд сафед, ҳамин успеть кунум, медаром. Восток мега: ман қариб се шид партофтум. Апай Восток, 3 рӯз шид ё ки 3 ҳафта шид мегӯ, ё ки 3 рӯз? Худои меҳрубон. Ассалому алайкум, апаҷон, сози, хубе, саломатиё хубе, фарзандо созан? Апаҷони қандум, омади ай меҳмонӣ? Ва алайкум ассалом, алҳамдулилло, созем, худо ба шукр, фарзандони созанд, худо ба шукр. Худакат соз, саломатиёт хуб, хоҳараки қандум? Фарзандакои ту чӣ хеланд, созанд, саломатиёшон хубанд? Не, ман дар меҳмониам, хоҳарҷон, айму хонаи апам даем, меҳмонии апам, бачаи апам, хонаи будаем. На, ҳоли дуруст шид, гуфти гапҳояму. Умар мега: 3 рӯз. На, дуруст шид, омадам, 3 рӯз шид, хол мекунем, як моҳ шида омадан маи, ба худо. Дарвоз буд, ҳо, дарвоз буд. Бори аввал якҷо эфири шумо, не, эфири мада, не, эфири кида будем? Баҳодурда будем ку, эфири Баҳодуру ҳин ма эфир намекардам. Эфири Баҳодур дуромадем ку, ту папа блогер гуфтӣ, ба кадоме нависем, ки воҳ, мама блогера дидему, папа блогерша нав якум бор дидем, чӣ қа хандида будем дар онҷа. Баъд ту гуфтӣ, ки ма папуляем, папуля. Ами аҳа, ёдам намебирояд. Гуфтӣ: ма папуля. Ма гуфтам: ту пахан чи, пахани эфири. 31 лайк. Салому алайкум ба ҳаматон, дурай ватан. Мошалло, ва алайкум ассалом, хоҳарҷонум, раҳмат барои лайкат, хоҳараки. Апаш соз, саломатиёт хуб, бачаакот созанд, фарзандакот созанд? Хуш омадӣ, хоҳарҷон, дурай ватан. Апай Диля, хуш омаден, созен, хубен? Муфид мегам: алайкум салом, Диля, созӣ, хуш омадӣ. Восток мега: ҳама каса хубен, иншалло, мардуми эфир. Диля Теҷе мега: апай Ватан, хуш омаден. Муфид мега: шукри худо, созем. Диля мега: не, дар поезд эфир карда, дар поезд эфир карда. Агар 3 моҳ боша, дидагим может. Умар парту ссылкаша, Умарҷон, парту ку, бачам, шӯхӣ кардам. Восток, 4 рӯз шид. Умар мега: ина апаи Восток бидроен. Муфид мега: ҳеҷ аёдам намебирояд. Э, чӣ қа хандида будем омуша. Бо чӣ гуфтӣ? Гуфтӣ, ки апа, апа, ӯи номам дигар буд, чун чӣ будам, вкусняшки ким чӣ буд, ба фикрам баем блюда буд, чӣ буд. Ба гуфтӣ, ки апай блюда, шеърат бихону. Ба гуфтам, ки ҳо, баъд чира хондӣ ку, вая шеъри чӣ буд? Агар он мулки Шерозӣ ба даст орад, дили моро ба холи ҳиндуяш бахшам, Самарқанду Бухороро буд, чира буд, хондӣ, хандара мурдем. Апаҷон, як ключ де. Э, мошалло, ина калитат, Умарҷон, буги калита. Восток, Умар гуфта хандида, ози миён. Баҳодур гуфта: гап нест, Баҳодур додарҷон. Восток кани мега: касера надидам, бахшиш, хонда расм, хонада бирасм, медурам. Бо гап нест, дурайватан, хоҳарҷон, зинда бошӣ, дар раҳи раи сафед соқу саломат ба хоната бирасӣ. Бовар мекунед ё не, апаҷон, ягона касе, ки дар ҳамин эфиро ранги модар ҳурмат мекунем, ин шумо. Зинда бошӣ, мошалло. Ман омӯзи як ним соат пеш аморо гуфтам, ки ҳаматона ранги бача медонам, ба худо, барои ано сабаб, ки худам бача надорам. Ҳамин кадом бача ёша чӣ мекунем, хо мекунем, бачамай, ба худо. Ҳаматуно ранги фарзанд, ранги бачаи худам ҳисоб мекунам. Баҳодур сози, брат, Восток мега. Соҳибхона як калучай кулучай бите додмуд, Умарҷон. Э, ма ключ надоштам, э, ма ключ надоштам. Гула монди дар даруни о, ма мондум дар беруни о. Бория мега. Хуш омадӣ, додарҷон Бория. Соз, саломатиҳои хуб, коракот созам. Раҳмат, апаҷон, калита гирифта, зинда бошӣ, Умарҷон. Раҳмат, апаи Восток, хубам, шумо хубем? Баҳодур додарҷон, калитат бутум ё не? Апаҷон, и шери шери шер ёдтон набуромада. Не, ира нахондӣ ба фикрам. Ким чи дига ба гуфтам, ки турк пурка чо мекунӣ? Гуфтам, дар иҷа тоҷикоя байди тоҷикӣ бихон. Агар он турки ҳовай ҳамира буде, агар он турки шерозӣ ба даст орад дили моро, ба холи ҳиндуяш бахшам Самарқанду Бухороро. Хонди, ма гуфтам, турк дар иҷа ягон турк нест, турка чо мекунӣ, тоҷикиш бихон. Чиқа хандида будем амшаб. Майли, апаҷон, ман соати 4 торт крем кардум, ҳози авқот накардам. Мегум, ҳар рӯз торту кекс барои кира мекунӣ, Дилаҷон? Мошалло, ҳар рӯз торту кекс пухтестаи. Зинда боши, хоҳарак. Апаш, гап нест, бира пай коруча, хоҳарҷон. Муслим кӣ боша? Муслим кани? Муслим, а, и папа блогера, беҳтарин бачаакай, бахто, беҳтарин додара. Якум бор ма дар эфири ки дуромада будам? Ҳамин Баҳодур эфир карда, дар эфири Баҳодур дуромадам, ба ҳам хел шӯхӣ карда, номаш папа блогер нависондагӣ буд. Ба кадме нависом, ки мама блогера дар эфиро дидам, папа блогера якум бор дидистам. Баи додармон гашт, гуфт, ки ман папуляем, гуфт, папа блогер не, ман папуляем, гуфт. Ҳами қахан дидем дар ҳамин номуш, ки ба ман гуфтам, додарҷон, ту папуля не, пахан эфири. Апай Дилия, созем, хубем? Муфид мега, шукр, созем. Баҳодур Восток мега, зиқ нашав, иншоалло, ҳамаш назм мешавад. Муслим мега, зинда бошӣ, апаҷон, худо нигаҳбонат. Раҳмати Алло, хоҳараки апаш, зинда бошӣ. Барори кор, барори тортпазӣ, барори авқоткунӣ, хоҳараки апаш. Хита нигоҳ ки, хита эҳтиёт ки, хоҳарҷони азиз. Кани ҳамун видео? Восток мега, Умарҷон ку, ҳамун ссылка ра бумон. Апай Диля, ягон зодрӯзае ки торт кардем? Муфид мега, манам созам. Восток апа Бория мега, як бор монда мешавад ссылка ша. Восток будро навиштам, каналҳои беҳтарин навиштам. Умар, куҷо шидӣ? Окей, Восток мега, барои кӯдаком, кӯдакои ман авқот наме, фақат печенье, ягон чи ба мазза. Дилия мега, Дилия, салом, апаш. Умар теҷе мега. Ҳама каса хуш омаден, азизони дилам. Додарҷон, шумо созен? Созум, иқа корома кунам то ягон эфири дига. Дилия мега, апай Дилия, овозои ма шумо да нарафтестай чи? Муфид мега, овозои ма нарафтестай чи? На, найсаку, додарҷон, шумо созен? Созум, иқа корома кунам то ягон эфири дига. Дилия теҷа мега, раҳмат барои ҳамат, барои дастгириётон миннатдорум, хоҳарҷон, но додарҷонакҳои азиз. Чизои муфид, Дилия очки ёша монда. Овози ман ҳаста? Ҳо, овози 100%. Ҳа, мешава, апай Диля, барори кор. Ҳози торт хӯрӣ мерем, морам ранги ҷияно торта дӯст медорем. Ҳози хонаи кӣ мерем? Исмоилҷон мерем, баъди хонаи Исмоилҷон хонаи Федяҷон мерем, баъди хонаи Федяҷон хонаи Диляҷон мерем. Сообщество мемонам сурати торт ма. Ана, дидӣ, сообщество да мемона сурати торт. Хуш бошен, як чой кунум. Апа, касе кофе мехоҳад? Ина, ана, ина чой коферо тези баъд гирифтӣ, оли хоҳармон тортша напухта буда, ки қати торт мехӯрдем. Хай, майли, раҳмати Алло барои чой, барои кофе. Марҳамат, касоне ки хоҳишманди кофе ҳастанд, кафе, марҳамат. Касе хоҳишмандони чой ҳастанд, чойи сиёҳи қаймоқи, чифир, чифир, чифирай, кифирай, майлаш. Куҷода мемонен, монен. Ҳами ахир дамо Бихӯремша шид, Муфид мега. О, рост, дар ҷое боша, охир бубинемш, бугӯ. Диля хоҳарҷон, эфир накардӣ? Накардестай чӣ? Кай буд дуромадам? Ами саҳарӣ буд дуромадам дар эфири Дина буд, парер буд. Биёем, чизои муфид. Кака дорем, торт саҳар қатӣ, чой қатӣ. Какао ёки какао дорем, торт саҳар қатӣ, чой қатӣ, Дилия мега. Муслим кияй? Муслима гуфтум ку, папа блогер. Шери нарм, ма гап дорем. Шери нарм мегам, шери нарм, гап дорем. А бача, мо, шери нар, мо ягон гап надорем, нисбати худат сухан надорем. Шери нар, мо гуфтем ку ҳама вақт шери нар ёхӣ. 34 лайк. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хуш омадӣ, шери нар, айбари боло бигзар. Бовар ки, шери нар мегӯм, чихе ба қизиқ ба чи гизала мехонам. Шери нар, а бача, додарҷон, шери нар ёхӣ, мо ягон гапам надорем. Диля, бачаи Қайсингулам эфир кадеста, худам хабар намешам. Ростӣ, марам яке парер буд, дина дур омадам ки кия овоз теже. А бача, гуфтам, ҷиян маёхи, ҷиян. Созен ҳаматон? Алҳамдулилло, шери нар, додарҷон, соз, худакат соз, саломатиёт хуб, коракот созан. Хуш омадӣ, додарҷон. Апай Диля, медонам, дар ҷои рӯғанӣ ҳастанд апамон. Ягон рӯз гӯсфандхӯрӣ мерему. Рост мегӯям, гӯсфанду бузи бисёр доранд. Ки дуромада будем, эфиртон набудем хутон. Апай Диля, Муфид мега. Қайсингулаш чия, апа? Ман нафаҳмидам. Қайсингулаш, масалан, хоҳари шавари нама ба мара мешавад қайсингил. Ютуб гол, биги дега, воҳ, биги дега. Ютуб гол, хуш омадӣ. Соз на, саломатӣ хубанд, коракот созанд. Биги дега, майли, дега гирифтана майли, ҳамун лайка биёр, ки мо лайка бигирем, зуру беҳтарин мешавад. Соз, саломатият хуб, коракот созанд. Ютуб гол, Ютуб гугла, гугл, гугл нависонда ёки гугл. Рӯи душмано ҳама тат рӯи чи чӣ навистаӣ? Рӯи душмано ҳаматон сияҳ. Асри 21 бо чо кардем та шерината, бо гапҳои беҳтарин задӣ. Алҳамдулилло, соз, созен. Баҳодур чизои муфид мега. Э, бадар бо Баҳодур хондистам. Дастои ай дастон хоки хунук намеояд, мешине радио вори. Хай, чикор кунем ина шери нар? Хай, охи номи ту шери нара, хай, найдисти мо наомад кӯя. Шери нар будан та нишон буте. Чӣ мора ҳарчи мегӯӣ, додарҷон? Шукронаи Алло. Шери нар мега, ҳама гила. Ютуб гугл мега, гап нест, ҳама гил боша, гап нест. Додарҷон, биги дегаву, биги дега неву, бизан лайка. Муфид мега, рост. Памир, салом. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ, Памир. Ина мультфилми манам тамом шуд. Эҳе, ана биги дега. Расул Латипов, хуш омадӣ, додарҷон. Хуш омадӣ, Памир додарҷон. Хуш омадӣ, Ютуб гугл додарҷон. Муфид додарҷон, хуш омадӣ. Бо кия, додарак? Шери нарм додарҷон, хуш омадӣ. Диля хоҳарҷонам, хуш омадӣ. Муслим додарҷонам, хуш омадӣ. Умар Теҷе додарҷонам, хуш омадӣ. Хай, касе ҳамҷа бигуфтум. Э, акай Расул, нагуфтем да морам иқа мультфилм тамошо кунем. Морам агар шуморо мегӯ, ҳамат мебурмадем, мерафтем. Хуб кард нагуфтӣ, хуб кардӣ нагуфтӣ, додарҷон, ки ёрам эфир мебурмадан. Видео ҳамон бачаи худша меларзонад. Чизои муфид. Қариб бечораи Иззат амона подводить мекард, хонасӯхта. Диден ҳамон видеоро? Агар бовар ки, ма бовар куне накуне, ман якум бор дидам, фаҳмидам, ки чё-то не то. Рожаша дидам, ба худо, гуфтам, рӯша сиёҳ кардесай. Яке баъди 2 рӯз нигоҳ мекунам, айростӣ ҳамо чӣ гуфтам, тоба кардам. Ами дида баробар дили ма чӣ шид, ба худо, гуфтам, ами рӯша сиёҳ кардесай. Охир мефаҳмӣ, ки вай кардеса, махинация, мефаҳмӣ, ки фиреб кардестан. Худша ҳам хел ларзондеса, ки одами касал ранги ӯ намеларза ки. Хуҷандӣ хунасӯхта чува иқа мана месӯзонӣ? Памир мега. Кани Хуҷандӣ, Помир додарҷон, кия Хуҷандӣ бо? Админ ҳами мулло муллора мешиноса, раис раиса, ҳама ҳама ҳамкори худша мешиноса. Шумо як блогера ёфта натонистен, ҳама ҳама даҳшен ютубер кор. Акия ҳами мара дидид шумо шерина. Ба худо, чӣ ба ина Муфида намегӯй, ина Расула намегӯй? Админка дар Олмони? Не, дар Олмон нестам, дар Швейтсарияем. Чӣ ба ина Расула намегӯй, ина Помира, Помира намегӯй, ина бо кира фақат мара мегӯй дар иҷа, додарҷон? Не, надидам, апай Диля, кадом видео боша? Муфид мега. Муфид, шумо Томи Ҷера тамошо мекунед? Расул Латипов мега. Апа, Бадахшона кофтеса мегум, дар чашми куркуш. Бадахшонаш кия? Ман нафаҳмидам, додарҷон. Ман Бадахшона намешиносам, бешӯхӣ. Кия Бадахшонаш бо? Бешӯхӣ, ман Бадахшона намешиносам. Воҳ, ман аниқа гиря кардум хонасӯхтара. Э, не, ман ба худо, ман дида баробар ӯ мефаҳме, ки худша ҳами ларзондеста, тамоман ба касалӣ монанд неста. Ҳамин любой одам бибина, мешиносад. Шери на паҳат шида, дига эфиро намедроя. Памир мега. Памир, ман шуморо нашинохтам, рости гап. Шумо кием, додарҷони апаш? Э, Томи Ҷера мада маъқул нест. Муфид мега. Шери нарм, ай ғамои апата репер шудам. Памир мега. Муфид, Шреки тоҷикира, тоҷикира чи? Расул Латифа мега. Модар, астағфирулло, и чӣ гап шид? Акай Расул, Муфид мега. Апай Диля, надидаам ман, ростӣ, агар не. А бача, чӣ хел гап задистен? Девонаен чин? Рости гап, ман ёро нафаҳмидам, ё киян. Додарҷон, шери на, ту инсон набудӣ ку? Чӣ ба ҷанг дорӣ? Қати кӣ ҷанг дорӣ? Кия? Мара бугам, инсон кия? Ме Памир кия? Шери нар, додарҷон, ту инсони хуб будӣ, мошоалло, ба салому алейк будӣ. Чиво хеле ҳақорат кардистаин? Памир, додарҷон, шумо киен? Кӯя бор аввал одам медора, худша шинос мекунад. Додарҷон, киен, чиен? Хай, ӯ ки фақат медора, шери нар медора, лекин Памир, додарҷон, ман шуморо нашинохтам. Кӯя сухан кунед, ки киен шумо? Памир, эфирои занакора ҷазир наку, фаҳмидести? Дина уқа ҳақоратҳои бемаъне да эфирои мардум, ай худо тарсе. Э, даф шаваямиҷа. И ке? Ман рости гап нафаҳмидам. Апои мани хомӯш кунем эфирон ки. Не, аввал ма дашном мекард. Чи ба, чӣ ҳақ дорам мара дашном мекунам? Ман ки? Ман мисол як одамеро нашиносам, чӣ хел ами ма ҳамара додар гуфта наход, додар бугӯй, апара ҳақорат куна, додара ҳақорат куна. Памир, ман мисол кадоме омада, ягон сухани безеб нанашунда, наход ки ҳақорат кунам. Киро заблокировать кунам? Салом, апаҷони қандум, созин, хубин, апаҷон? Раҳмати Алло, ва алайкум ассалом, додараки қандум. Худо ба шукр, соз, нафс худакат сози, олами сухан, саломатиёт хубай. Хуш омадӣ, раҳмат барои лайкат. Апа, намирам, мегӯм, бақапам. Апа, мани болои тила каш, менависум шумода ватсап. Хай, оле ҳақорат накардеста, рости гап, шери надодарҷон. Памир бечора, Помира Тоҷикистона ягон ҷа ҳақорат накарда. Майли, гапҳои суханои безеб назанед, илтимос. Биё, эфира вайрон накунем. Хуш омадӣ, додарҷон Помир, касе бошӣ набошӣ, додараки апаш. Шери нар, додарҷон, мошалло, беҳтарин шахсе. Нахо якдигарро ҳақорат. Памир, додарҷон, астағфирулло, астағфирулло, субҳоналло. Зинда бошӣ, апа. Додарҷон Помир, садқаи додаракам, номат бо ном табита хушрӯя. Нахоҳ ҳақорат кунӣ, Памир. Ман дидам, ки ягон сухани безеб назада ами Помир. Биё, гапҳои безеб назанен, якдигарта хафа накунен. Ҳаматона мегӯем, ки хоҳари шуморо хеле чӣ хел мегӯем. Рости гап рост мегӯ. Ҳо, ҳақорат кунам, мисол, марам ғазабнок мешавам. Охиёзи майли, аками эфири маро вайрон накунед. Ман ба худо чанд қабул накарда будам. Биёен, эфира вайрон накунем. Сара вайрон накунам. Ман намехоҳам эфира ҷазир кунам. Ина, рости гап, ҳечи нагуфта. Биёен, илтимос, ҷанг накунем. Биги ҳарҷа чёрный кун, апа. Не, ман чиба намекунам, ягонча чёрный намекунам. Ин на гапи безеб назананд. Чӣ дар кунам? Ягонта шӯхӣ гапи безеб мара назада. Мисол, чӣ хел ман озами Помире чёрный кунам, сухани безеб назада, ё ки додарма шери нара чёрный кунам, ягон гапи безеб назада. Пага ё ама хафа мешавам, ба ман ёро чёрный кунам. Помир, додарҷон, илтимос, ман дидам, ки ту ягон гапи безеб нанашуд. Додарак ма, садқа, илтимос, биёй, ҷанг накунӣ. Апа, мисол, шери нар, апа дорӣ, хоҳар дорӣ. Памир, хоҳар, додарҷон, апа дорӣ, хоҳар дорӣ. Биён, якдигарта хафа накунӣ, дар додарон садқа. Ман ягонтата чёрный намекунам. Мара, мисол, ягон гапи пасту баланд накунӣ. Чӣ ба чёрный тон кунам? Лекин ҳақорат накунӣ, ба он шарте ҳақорат накунӣ якдигарта. Шабе пеши Худо бигристам зор, бигристам зор. Мусалмон чаро зоранду хоҳанд? Нидо омад: намедонӣ, ки ин қавм диле доранду маҳбубе надоранд? Апаҷон Фаррух блогер саломтон гуфтестай. Апа, зиндаву сарбаланд боша. Айнои ма салома бирасон, додарҷон. Мо ай касе хафа нестем, мошалло. Салом қарзи Худованда. Саломат боша, сарфароз боша. Бигзор, ки ҳамавақт коракоша барор бута, дар амони Худованд боша, Худованд нигаҳбонаш боша. Саломаш қабул шид, бигӯ салом. Айнои мом саломаш бирасон. Апашка, ман апа, хоҳар, ака, додар надорам, як бачаам. Мошалло, надошта бошӣ, Памир додарҷон. Ман медонам, вақте ки апа надорӣ, мисол, хоҳар надорӣ, бояд ки ба қадри апаву акаву додар чизо бирасӣ. Например, ина ман бача надорам, не ки ҳамаи шуморо ба ҷои бача медонам, ба ҷои додар медонам, ба ҷои, мисол, бародар медонам. Барои ҳамун ба қадрашон мерасам. Яъне ки маънои гапма, ки ба қадр вақте ки надошта бошӣ, бо бисёртар ба қадр мерасӣ, ки надорум. Масалан, ҳамин чизоро ман як тара апа мегӯм, як тара хоҳар мегӯм, як тара додар мегӯм, барои ин ки надорум. Барои ҳама биёен, дили якдигарта нарезон, хафа накунед, додарҷон Памир. Наход ки, мисол, фарзанди мусалмонем ку. Шери нар, додарҷон, майли, ором бош, майли. Одамо ин чизоро паси сар мекунанд, хоҳар, додарҷон. Малан, гуфти гапҳои чи, одам одама мекша, бо Худованд мега ку, Худо бахшандара чӣ қадр дӯст медорад. Хай, чизе гузашт буд, гузашт. Салавот бар Муҳаммад. Ҳамин ягон сухани безеб нагуфтад. Биёед, накунед ҷангу ҷанҷол. Паёмбар фармуданд ки, паёмбар фармуданд, Худо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд, ки мусалмоне ки касе ҳаст, дигар мусалмонро аз забон ва дасташ дар амон бошанд. Дигар мусалмонҳо аз забон ва дасташ дар амон бошад. Муфид мегӯяд. Хуш омадед ҳаматон. Овозона гӯшдора, апаҷон, саломтона алек гирифт. Апа, зинда бошанд. Паноҳтон бар Худо. Ютуб, додарҷон, ки ҷо меравӣ? Зинда бошӣ. Раҳмати Алло, хок роҳи ҳақ. Салом. Ва алайкум ассалом, додарҷон, хуш омадӣ. Худо нигаҳбони ҳамаи ғарибо бошад, Дилатаҷе. Бале, майлаш, дар амони Алло бошед, акай Расул. Муфид мега, муфид эфир биё ба Расул Латифа мега. Салом алейкум ба кулли дӯстон, дили ғамдида мега. Ва алейкум ассалом, хуш омадӣ, дили ғамдида, додарҷон. Расул додарҷон, эфирта сар медиҳӣ? Админка, и шери нарм бача нест, и дурайватанем ҳаму худша бача мегирад. Не, и чанд қашид медурӯяд, додарҷон, и вай неста, и бача и чанд қашид медурӯяд. Хай, намедонам, ака, бо ҳози дига намедонӣ, ки кия, ба худо, рост дига. Комил, салом, хоҳар. Ва алайкум ассалом, Комил, хуш омадӣ, додарҷон. Япаш соз, саломатиёт хуб, коракот созанд. Ҳар касе бошем, Помир додарҷон, шери нар додарҷон, барои мара ҳардутон ҳам бачам, ҳам додарам. Ина айбари боло бигзаре. Хуш омадӣ, қадамакотон болои дида, фақат якдигарта хафа накунед. Акай Расул, гап нест, ҳатман муфид мега. Чизои муфид наравен шумо, Дилятеҷа мега. Ва алайкум салом ва раҳматулло, хуш омадем. Чизои муфид мега Расул Латиф. Бале, мега Расул. Чива, додарҷон, мара мо раҳоӣ намегӯем? Помир одам, Памир одам мега. Помир, ман дар додари Хуҷанд, марди номер Камил мега. Бачаи ҳама каша-маша шид го. Майлаш, ман ҳози ҳамиҷа даём, апаи Дилия. Чизои муфид мега. Дӯстони ман, чӣ хел созен ҳама каса? Дили ғамдида мега. Алҳамдулилло, ҳама каса мо созем, худакат созӣ. Шумо низ дӯсти беҳтаринен, хуш омадед. Чида дар каналат номер мепурсам, намемонӣ, Комил мега. Короче, гап дорӣ, мардак бошӣ, номер навис дар канал, Комил мега. Апаи Уми Оиша, созен, хубен, фарзандо хуб? Хуб, хуш омаден, Дилия мега. Кани ки апай ки дурайватан ина навомад. Хуш омадед, дурайватан, дили ғамдида мега. Ба худо, сарам чум чихелӣ шид, намедонам кира бихонам. Бадахшон ТВ, ту худата Памир кардӣ, Комил мега. Илтимос, бас кунен, шарт аз шарта ма ҳақорат сар кунам, намехоҳам эфира ҷазир кунам. Шарта мега, ма ҳақората сар кунам, эфира ҷазир кунам. Не, додарҷон, ҳақорат накун, иншолло, мошалло, беҳтарин. Ҳақорат накунед, ҳақорат дар кор нест. Чӣ дар кор ҳақорат кардан? Ҳам мисол дили шумо хафа мешавад, ҳам дили ӯ одами ҳақорат фаҳмидагӣ хафа мешавад, ҳам дили одамои эфир будагӣ зиқ мешаванд. Дар кор нест. Айру як ҳақорат, ду ҳақорат, ҳамаи одамо дилозурда мешаванд. Ами нағза. Охи, апаҷон, медонам, ки шумо ҳатман меоед, гап нест. Ҳама каса хуш бошед. Дурайватан соз, саломатиёт хуб, коракот созанд, фарзандакот созанд, мошоалло. Ай кор омадӣ ё ки олам дар раҳи? Хуш омадӣ, хоҳарҷон. Ҳама каса, азизони дил, хуш омадем, ҳаматона дӯст медорам. Комил, номерои мара дар роликат, ман қати ту гап дорам. Бадахшон ҷугӣ. Комил додарҷон, астағфирилло биген, а бача, бас кине, астағфирилло биге. Апаи Оиша, хуш омаден, созен, хубен? Муфид мега. Апа, сози, нағзи? Алҳамдулилло, созум. Дураватан, худа соз, саломатиёт хуб, коракот созанд. Куҷо шидӣ? Астағфирулло, а бача. Салом алейкум, сози, хуби, очаҷон? Зинда бошӣ, Ҳоҷи Мирзо. Алҳамдулилло, созум, бачаҷон, худака соз, саломатиёт хуб, коракот созанд. Хуш омадӣ, бачаҷон. Ҳабиба, ҳабиба, дина ҳами мафия да эфири Казан буданд. Ҳабиба, Ҳабиба мега. Хай, майли, хай, ҳами бечора ҳуз ягон сухани безеб нагуфта. Биёен, эфира чӣ накунем. Майли, касе боша, шарт нест, ки ака мисол ҳақорат кунав ё ки чӣ куна. Биёен, якдигарро ҳақорат накунем, мегӯм, эфира ҷазир накунем, як ҷанг накунем. Хайр, рафта и ҳамон набоша, ягон каси дига боша, номаша Помир монда дуромада ё Бадахшон када дуромада. Ҳамн Бадахшонам, рост дига, ман намедонам, кия, чия. Мисол, ягон бор эфири марам дуромадагӣ нест. Хай, намедонамш, ягон сухани безеб гуфтагӣ нест. Шояд ӯ бадахшонӣ боша, ҳамшаҳрим боша, ай Бадахшон, ай рости Помира, Дарвозе, ягон хеши тавори ма боша. Хай, ман намедонам, ягон бор даромадагӣ нест, мара ягон сухани безеб гуфтагӣ нест. Намедонам, касе боша, набоша, зиндаву сарбаланд боша, ҳақорат кардагӣ нест, намедонамаш. То ҳозир чишм нарасад, то ҳозир. Бародаро, чӣ гапа инҷа? Дили ғамдида мега: Комил, комил кун, дар камин гап мезанем. Беақл, шарта да ҳамин эфир ҳақорат канам. Памир мега: ҳақорат не, Камил мега. Бале, хай, нами даму чӣ будурем, гап зани. Рост мега, шар нест ҳақорат. Шукрона Алло, апа, созам. Ҳозе ҳақорат мекунӣ, дар ду дунё чӣ ҷавоб медиҳӣ? Як бор фикр кардӣ? Рост мега. Охи, бечора, ягон чи гапи безебам назада ҳамиҷа. Короче, ман рафтам. Раҳмати Алло, додарҷон Памир, хуш омадӣ, зиндаву сарбаланд бошӣ. Раҳмати Алло, додарҷон, мошалло, беҳтарин, ягон сухани бад нагуфтӣ. И Памир Бадахшон ТВ. Ҳабиба, Ҳабиба мега: номерамон марди, ман дар каналат навиштам, тез кун, иҷа бро. Камил мега: ростӣ, ман нашинохтумш, ба худо. Бадахшон кия ё ки Помирш кия, ягон бор дар эфирам надорумада. Мисол, касеро ки нашиносам, чӣ хел ма дар ҳаққи ҳамин инсон ма бугум, ови мисол, ягон одами беадаба ё ки ҳақорат кунай? Хай, худо аввалаш ки ҳақоратмон накуна. Мо, мисол, бародараш гуфтем, додараш гуфтем, бачаш хондем. Хай, намедонам, бо одам ҳозир фаҳмида намешавад. Муслим, охи, ёра бин, сара вайрон кардистааст. Памир мега: Памир, бародари азиз, сози, хуби? Дили ғамдида мега: Памир, ту Бадахшон ТВ мардак барин ку. Ами мумкин амо набоша, ба худо. Аввал аввал аҳволпурсиш кунӣ, саволҷавобш кунӣ, ба бечорара биқапени. Салом алейкум ба ҳама, хурду калон. Шомтеҷе мега: ваалайкум ассалом, хуш омадӣ, Шомтеҷе. Соз, саломатӣ, хуб, кӯракотудан. Ада, шумо ай Помирен? Апа, шумо ай Помирен? Не, ман ай Помир нестам. Хай, дарбоз ҳамо Помиру Бадахшон, ҳамаш Бадахшон хонда, ҳамаш чӣ мешавад, ҳамаш ҳамшаҳрӣ мешаванд, ҳамаш ҳамун як областа нигоҳ мекунанд. Салому алейкум, апаҷони мо, меҳмони апаи Диля теҷе қабул кунем. Ваалайкум ассалом, Имрон, Имрон, мошалло, беҳтарин. Саломат қабул, хоҳараки апаш, хуш омадӣ. Додар меша, хоҳар меша. Раҳмати Алло барои дастгирӣ, миннатдорум, хоҳарҷон. Э, Имрон, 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 хай, додарҷонот мегӯм, барои ки номи бачагия. Раҳмати Алло барои дастгирӣ, додарҷони апаш. Памир, илтимос, мо мардем, мусулмонем, мода намезабе ҳақорат. Охи, ҳамин ман надидам, дар куҷо ҳақорат кардай, ба худо. Дар ҳамин эфир ягон ҳақорат, гапи безеб назадай. Намедонам, дар куҷо ҳақорат кардӣ, бечора. Майли, хоб, дига намегем, тема мурд. О, бале, Ҳабиба, Ҳабибаҷон, мошалло, беҳтарин. Ҳамин ҳоз ягон агар ҳақорат кард, майли, марҳамат, ина ман ҳечи намегум. Илоҳи нам ки якдигар ҳамҷа тикаву тора кунем, не ки ҳамин сухани бад нагуфтай. Ҳолӣ биёен, бас кунем. Шомтеҷе, 40 лайк, зинда бошӣ, раҳмат барои лайк. Имрон, Имрон, хуш омаден. Ҳабиба, Ҳабиба мегам: брат, ман кай ҳақорат кардам? Памир мегам: Муслима, брат, ман кай ҳақорат кардам? Рости га, ма дар иҷа нахондам ягон ҳақоратша. Ҳа, ҳа, не, ҳози камакак барвақт рӯшана. Охай, бира, камакак рӯшана, бира, тора кохе. Охи, воли бар рӯшанай, намебинӣ, камакак рӯшанай. Ман барои гапи дар ҳаққи Хуҷанд гуфтагӣ тура гап дорам. А, хай, даҷа ягон чи нагуфта. Илтимос, биёй, ҷанг накунем, ака, темара киштем. Ман, апа, сахт хафаем ай Бадахшон. Ман ӯро чӣ кор кардам, чӣ кор кардам? Дурай ватан мега: Комил, коммент кун дар ӯ каналам. Помир мега: ман рафтам. Помир, раҳмат, додарҷони апаш, зинда бошӣ. Помир касе бошӣ, раҳмати Аллоҳ, Худованд нигаҳбонат боша. Мошалло, ягон сухани бадам нагуфтӣ. Хай, намедонам, кӣ ҳастӣ, кӣ нестӣ, ё чӣ ба хеле гуфтестан. Ростига, ман намешиносумуд, ки шумо чин. Хуш бошен, апаҷони, хуш бошен, апаҷони Дилия. Имрон, Имрон мега: ҳамада саломатӣ, баъди эфир як хабар гирем. Гап нест, Шомтеҷе, иншоалло, ки аёдам набурӯяд. Шери нар. Памир, дурӯғ нагӯ, ман дига аккаунт надорам, лекин мемонам, мемонам. Номермон дар ролика чақчақ мекунам. Комил мега: ду канали дигарим қати коммент. Шеринар, охи, хай, ҳами ҳақорат накардист, чи мисол суханои беҷи задану гапҳои бемаънӣ задан. Шумо, апа, чанд солен, чанд сол шуд дар Герман, чанд то кӯдак доред? Мара мега, хоҳар, додарҷон, ман, мошалло, худо Худо ба шукр, се фарзанд дорам, се духтарак дорам. Панҷум соле ки ма дар Германияем. Помир ҳамаш сад аҳамият натем, Муслим мега. Бадахшон ТВ марди номер монд, Комил мега. Пас зинда бошӣ, Помир мега. Раҳмати Алло, додарҷон, шумо низ зинда бошед. Мошалло, хай, ягон сухани безеб нагуфтем. Ман чӣ хел дар ҳаққи ту ягон гапи безеб занам ё ягон чӣ кунам? Канали пешинам ҳамара реклама карда будум, и якум канал буд. Опа, апа, бахило жалоб кардан маҳкам шуд. Апа, бахило жалоба роӣ кардан маҳкам шид. Чӣ маҳкам шид, Умартиҷое, нафаҳмидам. Имрон хоҳаракай, а хоҳаракай, мошалло, зинда бошӣ, хоҳарҷони апаш. Хай, номот бачагӣ ки ҳаст, номи ҷанам Имрона. Ба худо, намиҷа ҳози хонаи ҳамин Имрон шундаи, мошалло, агар хушрӯгида, мошалло, чашмош киб кабуд, саракаш зиб зард, рӯ пахта орисед, лавакуш саб сирхай. Бовар мекунӣ, мебинӣ, ай хушрӯгираш меравад. Не ки ҳами хулигана, о, бовар ки дар куни кай галов мемонам. Хаёл карда ки дунё бесоҳибай, Камил мега. Ман аз Хоруғ, аз Хоруғ аст, яна Хоруғу Дарвоз, додарҷон, ҳардуш. Хай, агар ҳарчанде ки лавшон якам набошад, чиян ку, масалан, наздикан ку. Ман рости гап бисёр дугонаҳои помирӣ дорум, бисёр шиносои помирӣ дорум. Беҳтарин инсонан, беҳтарин шахсон. Ба худо, ман халқи Помира нағз мебинам, беҳтарин инсонан, ҳурмат мекунанд, иззат мекунанд. Ман намедонам, ту Помир бадахшонӣ, айросӣ бадахшонӣ ё ки чӣ, ба нисбати ту хеле гапҳо гуфтаистиям. Ман ягон бор дар ягон эфирам надидам, дар эфири худмам ягон бор надидам. И салафӣ қати ман гап зана, ин салафӣ қати ман гап зана. И чӣ хел салафи? Ай помирӣ ай ку, помирӣ номерота бите ки ай пас сувор шавам. Майли, апаҷони, ман коршон надорам. О, рост, ба худо, хай, намози ман, хоҳарҷон, масалан, ман ҳамиҷа ҳама ино шиносам, ман чӣ хелиша бигирам, чор мекунам? И помирӣ, тоба кардам, якум бор эфири ма омада, ягон суханам назада. Чӣ хел ман мира бигирам, чор мекунам? Ягон гапи паси баланд гуфтагиам нест, ҳақоратам кардагӣ нест. Будро нигоҳ кунӣ, ами чи хона, ягон ҳақорати, гапи безеб задагӣ нестам. Ба манам намешиносумш, иам бадахшония, помирия, и касе аст, нашиносумш, надонумш, бечора, чӣ хел ман чор мекунам? Имрон Коми, Имрони Оминаи Умар мега. Помир иҷа кира фан кадисти бо ишам амира мега. Ба худо, ман рости гап нашинохтумш. Комил, брат, дукаса суворш мешин. Сафиялло Бобоев, салом. Ва алайкум ассалом, хуш омадед, додарҷон. Чӣ гапа? Ба худо, ман ҳечи нафаҳмидем, помириш кияю чӣ бай хелиш мегӯем. Памир, сӯзи дига, кору бор, зиндагиё ҳама хуб? Ҳабиба, Ҳабиб, Ҳабиба мега: салом, шом ба хайр, сӯзен, апаҳо, ҳамакаса. Рустам Абдулло мега: ва алайкум ассалом, алҳамдулилло, созем, худо ба шукр. Хоҳарҷон, худакат созӣ? Рустам, саломатиёт хуба, фарзандакот созанд, дарсакот, курсакот созанд? Курс рафтеси оля? Хуш омаден, Рустам Абдуллоев. Ҳабиб, Ҳабиба мега. Ҳабиб, Помир мега: Ҳабиб, алҳамдулилло, ай шумо пурсем. Помир мега: дили ғамдида, шери нар кида савор мешем, модам модам ҷой ҳаст ё не? Дили ғамдида мега: мо хубем, додар Помир, куҷое бошед, худо ёру мададгоратон бошад. Ҳабиб, Ҳабиба мега: Ҳабиб, раҳмати калон, шербача. Помир мега: дили ғамзада, хуш омадем, хубен, иншалло. Ҳабиб, Ҳабиба мега: хуш бошен, Ҳабиба. Рустам Абдуллоев мега: Памир, ай куҷои Памири шавен шумо? Дили ғамдида мега: короче, жду. Комил мега: эй дӯстони боимон, меҳрубонам, ассалом, иззатшиносу ғамбарору қадрдонам, ассалом, шодам аз дидоратон, аз лутфу аз гуфторатон, доим бошед саломат, ҷоним, ҷони ҷонам, ассалом. Ва алайкум ассалом, додарҷон, зинда бошӣ. Ёқуб, Ёқубҷон, худакат соз, саломатиёт хуб, саломат ба ҷони дил қабул шид, айбари боло. Памир, дили ай Хоруғ, Или ай Хоруғ, Хоруғӣ будай, додарҷон, ку, мошалло, беҳтарин. Дили ғамдида, бефара шидум, навбатта туда метам, трам сувори шери на, додар, астағфирилло бугӯ. Ак мада дар Помир хизмат кардагӣ, мада дар Помир хизмат кардагӣ. Дили ғамдида, бале, ба номи Худо, ма ма мисол ай бародар на метарсам, на сари тарс дорум, на мисол мешиносумш, на медонам, не ки беҳтарин шахс. Бовар мекунӣ, Помир бирем, бовар ки ҷои шиштана намеёбанд. Ҳарчанд ки мисол лавшунам надонем, нафаҳмем, мисол ҳамаша не, бисёриёш тоҷикирам ки надонанд, бовар мекунӣ, ҷои шиштаншона намеёбанд. Субҳоналло, ҳамиқа халқи меҳнат, меҳмондӯстори чиам, ба Худо ки мара бисёр дугонаҳом помириам, бисёр дӯстон помириам, мошалло, беҳтарин шахсон. Мада дар Помир хизмат кардагим. Дилам комил, хуш омадем, созен, хубен, иншалло ки хубен. Ҳабиб Ҳабиба мегӯяд: «Беҳтарин апаҷон, ба саволамон ҷавоб додем. Имрӯз як видеотона дидум, бутулка супордиста будем, 50 сент шуда як донаш, пеш 25 сент буд». Не, 25 центай, як донаш 25 сент, дуташа будози 50 сент мешавад. Дар ҷое боши, бутулкота рое ки бизнес мекунем. Короче, гапа кам кун, Бадахшон салафӣ ҳастӣ. Комил мега: «Чӣ хел салафӣ ҳастай Бадахшон?» Масалан, ҳо, Бадахшон помириам салафӣ доранд. Ман жда дорам рақамта. Комил мега: «Додарҷони апаш, дар додарам садқа, биё, ҷанг накунем». Бо гуфтесадам, эфирро занакора таъқир мекуна, ҳамие ами додар таъқир мекуна. Дили ғамдида, Памир бародар, иҷа чӣ гапай? Дили ғамдида чӣ гузаронд? Дили ғамдида ин гузаронд. Комил и мега: «Гузаронд». Хуш омадед, Рустам Имрон. Имрон мега: «Комил, сара вайрон накун, илтимос, хаб кун, шарта ақорат сар кунам. Мужик бошӣ, да ӯ каналам коммент кун, чақчақ кунем». Памир мега: «Ягон чӣ нагуфтааст ку». Рости гап, нагуфта. Ҳамо дуромадагиш бинен, ягон сухани безеб назада. Хай, дар дигар эфиро зада боша, ман намедонам. Ман ира мегӯм, ки ман намешиносам, инсон кияй, чия, ман намешиносамш, ки ягон даиҷа ягон сухани безеб нагуфта. Апай Ҳабиба, созен, хубен, иншалло. Ёқубҷон мега: «Памир, ту Бадахшон ТВ ҳастӣ, марди». Комил мега: «Ором, ором шавем, илтимос, ба хотири Аллоҳ». Ҳабиб Ҳабиба мега: «Памир, чида дар ролик номер наменависӣ?» Камил мега: «Бародар, бародари қадрдонам, ҳеҷ вақт якдигарро наранҷонем». Дили ғамдида мега: «Привет всем друзьям, ассалому алайкум, муҳоҷирбача». Ва алайкум ассалом, Ҳокимҷон, додарак, апаш, сол, саломатият хуб, корако сузан, хуш омадӣ. Комил гап нест, мега: «Ба хотири Аллоҳ». Ҳабиб Ҳабиба мега: «Хуш омадӣ». Ҳабиб Ҳабиба мега: «Апа, мон блок накун шапамира». Не, ман намекунам, на тра блок мекунам, ба ягон каса ман блокам карданиам нестам, блокам намекунам. Чида ягон сухани безеб назада, ма чида блок шудам? Апа, ёро аҳамият натен, ё ҳами хелан, ягонташ помириёра чашми дидан надорад. Помир мега: «Э, зинда бошӣ, додарҷон». Мада фарқ нест, мегӯм ку, мада фарқ нест, не ки помириё, мегӯм ку, беҳтарин шахсон. Мада фарқияте надорад, хоб помирӣ боша, ма ҷидо намекунам. Ака, масалан, мисол овардистам, ки беҳтарин шахсон. Наход ки помириам хел нагуфтесам ку, ҳақорат мекунад занакора, гапҳои безеб мезанад. Ман ҳеҷ боварӣ надорам, ки помириёам хеле корҳоро бикунанд. Барои ҳама гуфтесам, ҳама барои ман якай: кулобишу, помиришу, дарбозишу, ванҷишу, ғармишу, ҳамаш барои ман додар, хоҳар, ака, бародар ҳастанд. Як табассум метавонад ба дӯстӣ оғоз бахшад, як сухан метавонад душманро дӯст гардонад, як нигоҳ метавонад меҳрро бунёд кунад, як инсон метавонад тамоми зиндагиро тағйир диҳад. Бале, додарҷон Ёқуб, беҳтарин сухан гуфтед, и ҳамаш ҳақиқат аст. Памир брат, чӣ гапае, мада фаҳмон ку? Дили ғамдида мега: «Памир брат, чӣ гапае, мада бифаҳмон ку?» Дили ғамдида мега: «Имрон, хуш боше». Рустам Абдуллоев мега: «Помир, чӣ дурӯғ гуфтестӣ?» Рост мегам. Сафиаллоҳ мега: «Саид Кулоб, ассалому алайкум». Ва алайкум ассалом, Саид Кулоб додарҷон, соз, хуб, саломатият хуба, хуш омадӣ. Ман омадам, Помир иҷа биёд. Ваҳ, бача, ба Худо, и ҳама ҳами додарда қасд дошт, яъне ки Худованд як хайр буда ҳамин. Саид, хуш омадед, бародари азиз. Дили ғамдида мега: «Помир, мара Мара тин номрота як бор, е мужик. Ва алайкум салом, Саид, хуш омадӣ. Сози хуби дигар муҳоҷирбача мега. Помирӣ, Помирӣ як мурға. Ҳабиб Саид, ба хотири Аллоҳ, хаб кунен. Рост мега, хай, хаб кунен. Ака мурғай, хурӯзай, чизе ҳаст. Охи бечора ягон ҳаминҷа ба худо ман мегна нигоҳ кардисам, ягон сухани безеб назадай, майли. Охи вақте ки мисол тоба кардам, ам пайғамбар бун, ҳамин чизо мекардам, нахо ки мо ақаллан як ақаллан камакак ано пайравии пайғамбарро надошта бошем. Ҳозир агар мисол ҳамҷа медаромад, ҳақорат мекард, ман медонистам, мисол, ҳамин инсона чӣ кор кунам ё ки ягон каси дигара. Охирам ягон сухани безеб назада. Саид, окей, брат, коммент кун, гап мезанем. Иҷа ҷои гап занӣ нест, Помир мегӯяд. Помир рани унаву мурдани задайнаш ранги анаму мурға. Ҳабиб, ба хотири Аллоҳ, бародар, шудора гап дода гаштеста, мега, занако шудора Помир додаҷон. Росте, ҳами айрӯи тудони худо ҳам хеле мекунем, ба худо нахо ки ҳам хеле кунем. Саид, баъд гап мезанем, бас кун, иҷа ҷои гап нест, Помир мега. Помир, инамиқа ҷои гапай, мара номрота, Саид Кулоб мега. Илтимос, ҳаматон, ба хотири Аллоҳ. Ҳабиб Ҳабиба мега, худам ҷамъ мекардум, месупурдам, апа, мусоркаба мумкин набуд партофтан. Рост мегӯӣ, Саид, дар ӯ каналам коммент кун, Помир мегӯям. Э, ба худо, ягон биё, бас кун, як ман номерота дар таги унаму туи монди, ждать дорам. Помир, ба Аллоҳ қасам, даракта меёбум. Саид Кулоб мега, бародари мара чӣ мурғ мегем? Дили ғамдида мега, бародари мара чӣ мурғ мегем? Косметолог, ассалому алайкум, дӯстлар. Ва алайкум ассалом, хуш келабсиз, косметолог. Алайкум салом, акай Ҳокимҷон, сози хуби? Саид Кулоб мега, зинда бошӣ, косметолог, раҳмати Аллоҳ барои лайкат. Дили ғамдида, ту ин мурға намешиносӣ? Рости гап, ман намешиносам. Ма лично ман намешиносам, барои ҳама ман намешиносам, ман ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. Додарҷон Комил, вақте одама ки нашиносӣ, чӣ хел ягон чӣ мегӯӣ? Ман, например, ман намешиносамаш. Ӯ нар мода ҳай. Муҳоҷир бача мега, Помирам дар тоҷикӣ ҳаст, лекин як беномус будай туи бахшон. Шукри Худо, раҳмат, шумо наз хуб дига. Саид муҳоҷир бача мега, ҳоли худта сар накардай. Комил, кира мегӯй, додарҷон? Хайр, то сар накардай, Худо аҳ сар накунад. Агарам нисбати ма бигӯй, Худованд ах. Додар Помири, барақасти гапи ҳақорат нака ҳеҷ вақт. Илтимос, эфири апона вайрон накунен. Ҳабиб Ҳабиба мега, бале, апа, ҷангал ҳамаи чӣ дора, и ҳаму рӯбоҳи макорай, ҷангали Помирай, шери нар мега. Э, додарҷон, ба худо, ту беҳтарин шахси, фақат медрои ба ҳурмати иззат шӯхӣ карда чӣ мекунӣ. Ман ҳеҷ боварӣ надоштам, ки шумо иқа гапҳои чӣ мезанед. Ура 15 кас жалоба роӣ, 15 кас жалоба роӣ маҳкам мешавад, кунем, маҳкам мешавад. Комил мега, хай, ман намедонам, рости гап мегӯм ку, ман намешиносамаш. Саид, бас кун, иҷа ҷои гап нест, эфира эфир мекунам, баъд гап мезанем. Помир мега, ҳо, ира мешиносам. Дили ғамдида мега, ина дили ғамдида мешиносамаш, мега. Ёқубҷон додар, шумо хубен, иншалло. Ҳабиб Ҳабиба мега, инам иҷа ҷои гап пайда, иҷа ҷои гап нест, биё, ҷанг накунем, илтимос, ҷои ҷанг нест иҷа. Гап хабар, мо зан ҳастем, бисёр занакҳо як гапи бешармӣ, як гапи беадабӣ мезанед, дар кор нест, чӣ дар кор? Ин хоҳари мара Хуҷанд келина ҳақорат кард, отвечать мекунад. Имрӯз гирехти. Саид мега, э, илтимози, хелӣ накунед, ай Худованд битарсем. Муслим мега, ӯ наву мардума фиреб кардае, гуфтае, очам мурдай, садқаи ҳамо очаш кунаш. Им ими мурға ранги анаму мурға. Раҳмат ба ҳамат, ба ҳами хеле гапоту ман рафтам. Помир мега, ин ай Худо натарса, мо чӣ кор кунем? Комил мега, анами хал кадоме хоҳар дорем, додардон, ба хотири модару хоҳаро ба қафаи мард бошин. Сестра, бахшиш, ҳеҷ гап надорам. Не, ман мисол я одамеро намешиносам, ман мисол чӣ хел ҳаққи рост мега. Ака, шумо мумкин ин набоша, мумкин ягон каси дигар боша, хай, намедонам. Ман мегӯм, ки одамеро намешиносам, дар ҳаққи одам, як касро намешиносам, чӣ хел ма бугум, ту ҳароми та эфири ма будро. Мара ягон сухани бад нагуфта, дар ҳамин ҷам ягон сухани бад нагуфта, ки ман чорниш кунем ё ягон вайш кунам. Худои меҳрубон, Худованд ҳамамона ба сабру ба тоқат кунав, Аллоҳи меҳрубон ба шарму ба ҳаё куна. Агар шарму ҳаё надошта бошем, ба Худо, дунёро ҷазир мекунем. Апаҷон, илтимос, намедонем, тарафша нагирем. Мегум, ку ман намедонамш. Рости гап, ман чизе ки гуфтестам, ман ҳақ гуфтестам, ман намешиносумш. Ҳамин Помираи Бадахшонаи и ман намешиносумш. Ягон бор дар эфири марам дуромадагӣ нест, ягон гапи безебам задагӣ нест, намешиносумш. 77 пуша намешинос. Помир додарҷон, ҳаминҷа ҳасти ку, бугӯам, ягон бор эфири ма дуромадагӣ ҳасти ё нест? Ман намедонам, ман дидагиш нестам дар эфирум, ё ки дуромада боша, ман намедонам. Рости гап, ман намешиносумш. Муслим, хоҳари туро ҳақорат куна, раҳмат мегиша. Номероша эфири апама вайрон накунем. Не, ҳақорат раҳматш намегем, хай, Худованд ҳидоят куна. Помир, скриншот омад дар ҳама ҷои Хуҷанд. Келин келина ягон татона гуфта гаштистӣ, ҳоли намедонӣ. Ин Хуҷандкелин хоҳари ман. Муҳоҷирбача ҳама хаб кард. Ҳабиб, Ҳабиба мега шуш. Астағфирулло, э, субҳоналло, нахоҳам хеле гапҳои бемаъне бизанем. Астағфирулло бугӯем, а бача, субҳоналло, иҷа бисёр занакай, на хуб гап занем. Ба Худо, ман дар меҳмоним чанд қишид эфиром намедонам, оқа, намедонам чӣ гапай. Рости гап мегӯм, ку намедонам чӣ гапай, а бача, намедонам. Бо мегӯм, ки намедонам, намешиносумаш. Ин бечора ай дасти ира эфир кардан наметавона. Ҳамун Хуҷандкелин дили ғамдида, ҳоло хоҳари туро сар куна. Камил мега астағфирулло. Худованд, аввалаш ки астағфирулло бугӯем, дуюмаш ки Худованд, касе боша, Худованд ҳидоятш куна. Дуо куне дар ҳақшон, дуо куне. Ҳамин одамои рафтори безеб мекуна, ай дасти мо дига ҳичи намеяд, фақат дуо куне дар ҳақшон. Ҳамин сухан мекунӣ, хай, бирё биқапениш ина ку, ина, ина ҳамат мардак, ина, ина ҳай хеле мекуна, ман, хай, бирё биқапениш ку. Дар кор нест, мисол, чӣ дар кор, як сухани безеб гуфтан бигирад. Гуфти падари раҳматӣ ман, ки то ӯ ҳақорати ӯ мея, ҳазору як мошинаш меҷиқа, ҳазору як чиш меҷиқа, аҳамиятш надиҳем. Ҳамин дидем, ки ҳақорат мекунад, чорниш кунем. Чӣ кор мекунем дига? Айдис чӣ меояд дига? Ҳичи на, фақат ҳамин чорниш кунем, рафтан бигира, гапошам нахонем. Фақат ҳамин занакода медира, фақат занакода медира. Ба Худо, хайр, чӣ бугум, охи медонам. Саид додарам, охи, и апам ба ягон чи дарак надорад, чи да эфири ино мегӯем? Ба Худо, ман намедонам. Рости габи, яке ҳақораткунира дуромадан, Бадахшону Помиру Момир, ман чӣ медонам Помириш ки дуромад. Салом алейк кард, ҳамон инсон аҳволпурсӣ кард, пурсид, ки апа, дар ҷои шумо? Ман гуфтам, дар Олмоне. Гуфт, дар ҷое? Гуфт, тамоми сухан кард, ки ҳар се ҳақоратшапиш кардан, ман ҳайрон шудам. Ҳаби, охи, дар дигар ҷоҳо намеёбиша, чо кунем? Саид мега, короче, ман ина меёбам дар астағфир. Ҳозир мекушам, ба Худо, додарҷон, ба Худо, сарам вайрон шуд. Як рӯз гуфтам, ки дар меҳмонем эфир кунем, ки ҳамин эфирам. Баъд яке дуздӣ мекунад, ҳамин хеле. Рост мегӯед, гапат рост, Муҳоҷир додарҷон. Ман мегӯм, ки рости, одама ки намешиносам, ман одамшиносам нестам, рости гап. Номи каналаш Бадахшон аст. Ман медонам, ба Бадахшон ягона хо мекунем, дуромадагӣ нест эфири ягон кас. Э, додарҷон, мора як тами ғаме дод, ғаме дод. Чӣ ба худтона шерак нагирифте? Хай, ӯ қа пуштигир буде, наймаде. Морам мисол ранги апатон мешидем, модар мешидем, морам. Зан будем. Як тай дигаам қадр омад, ҳақорат кард, ҳеч кас пуштӣ нагирифт. Не ки худам кофтуков кардам, ёфтам, рӯша сиёҳ кардам. Ма уже монда шидаги, ма дил монда шид, мара уже як хеле кард. Ма ура на пас гуфтам, на баланд гуфтам, не ки кофтуков кардам, ҷошда қапидам, рӯша сиёҳ кардам. Анам хел кардан дар кора. Вақте ки қиб мисол гуфтан дар кор нест, кофтуков кунӣ, биёвеш, ана онҷа ба метавонӣ чӣ кориш кунӣ. Саид, мада подарка дар кор нест, фақат худша муҳоҷир худа гирифти, салому алейк намегирӣ. Ин ҳаром гуфтан, ки мин бечораро туҳмат дорам. Астағфирулло, чиш мегӯ бечорара? Майли, майли, чӣ кориш мекунем, додарҷон? Ман мегӯм ку, ма апаҷон, ягон афсона нақл кунед. Гапҳои инода ҳамо афсона шумо нақл. Рости гап, рост мегӯем, ба худо, ҳами як ҳафта шид, марам не, як ҳафта шид, як одами дигаам хе занакоро, ба худо, ҳами қағам медод, ҳаму сағираи ҳаром, ки мошоалло, хай қапидемуш, ҳозирашда бун бедаракай, не ки дар кор нестай, мард набояд хеле кунад. Голоси мана бинем, баъди эфир Ҳабиба, Ҳабиб мега. Мара мегӯй Ҳабиб, Ҳабиба. Саид, ту ҳо, апа, ҳолям эфирай? Ҳо, дурай ватан, хоҳарҷон, ҳолям эфирай. Намиҷа як бадахшонай, кияй, Помир, ҳамун бечорара разбор доран. Рости гап, ман намешиносам, вай кияй, чияй. Намиҷа картиш гуфтестан, кияй, чияй, намедонам ро. Ҳо, ҳамаша медонам, не ки дар кор нест. Ҳабиб, Ҳабиба, ман ҳамаша медонам, не ки дар кор нест. Иншолло, ирам меёвам. Германа дар кадом шаҳр? Шаҳри Минден даем, хоҳарҷон. Сарта вайрон нака, апаҷон. Ҳабиба, ба худо, мара як қариб як ҳафтам не, як моҳам хеле ғам додам. Ба худо, ки ман занаки калонам, хай, келинчак мисол дар кор нест. Аввалш ки занора ҳама апа дора, хоҳар дора, дар кор нест. Мисол, занакора чӣ кардан бо ма, зани занаки калон, ма бача, ма мома мешам, гуфти гапочи, апа мешам, оча мешам, не ки мара дуромадан як моҳ анамка ғам додам. Ман медонам, вокиам, не ки ман бисёр эфиро дуромадам, гапи мара мезаданд ҳамун бачаҳо, ҳамун кӯдакҳои рихи, ки шипишкошон раҳ мегардад дар паноҳшон. Не ки ман, ба худо, агар ман одами ганда мешам, дар ҳамун дуруни эфир медонам, чун чӣ гапошо мегуфтам. Не ки худованд, астағфирулло, астағфирулло гуфтам, на навистам, ам лайк мондам, биромадам, гуфтам, паноҳш ба худо, мон гуфтам бигирад, чизе мега, имрӯз гуфт, пага гуфт, хат мекардагист. Не ки фақат ба худованд супоридам. Шон ҳоким имодан нави Саид клуб мемон. Ман не, апаҷон, сари ма дард гирифта. Ин Гугл Хром медурам, спам буда неста, чӣ мефаҳмам? Гугл Хром медурои, спам будай, спамота охи чӣ кун, спамота биги, ки балҷувон япаймани иё чӣ куд хати ҳақорат бихе, биё, ҳамон худажда дорем. Ҳо, додарҷон, ҳоз ина, ба худо, шома бихонам, баъди шом ина мехезам, насиб. Ба худо, сарма дард гирифт. Ман набудам чанд қадар ютуб марам, додарҷон. Ман ина як ҳафта мешавад дар меҳмониам, рости гап, связам неста. Ина як хона дуромадам, ҳарчи связь пайдо шид, гуфтум, эфир мекунам дар меҳмониам. Рости гап, эфир кардам, бо ина дуруни эфир дар ҷангу ҷанҷолу балҷувону бадахшону дарвозу Помир чун чӣ гапҳо шид. Саид, сираза нағзи, корот хубанд, дурай ватан. Хоҳарҷон, хуш омадӣ. Ай кор биромадӣ? На Баҳодурай, на Самира, на Айҳан дурай ватан мега. Во нестанд дига. Саид, ами ҳеҷ кира намедонӣ, ҳеҷ кира намедонӣ, як ҳаром ҳами апама ҳами ғами дод, худшон ёфтанд. Ҳо, ба худо, худам кофтум, ёфтум. Ба номи Алло, таъриф намекунем, як шаб хоб накардам. Рости гап, сарма дард гирифт. Ба худо, чӣ хела як занаки калона медурӯя, ҳақорат мекунад, сахтат мераса. Рост мегӯям, ё ман медонам, ҳама ёда сахт мераса. Як кас ҳақорат мекунад, гапи безеб мезана, любой одамда сахт мераса, любой одам безобита мешавад. Не ки ба худо, аввал ҳичи нагуфтам, дуромадам, аввал гуфтам, биёвумаш, кия, чӣ буданша, баъдан онҷа масъалаша мебинам. Ёфтум, ана баъд дайдаҳанам чизе бурмад, гуфтумаш, гуфтум, ту Ман тура додар гуфтам, ман тура бача қабул кардам, ба ҷои бача гирифтам, наход ту ҳамин корро нисбати мо бикунӣ. Не, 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 несон гуфтам, ҳамаи доказательства ҳаста. Даже программист ёфтум, бовар ки, программист ёфтум, Даниёра бировардем, ҳамаро чӣ кардем. Апа гуфт, ай программистода худат зур, ҳамун одами гуфтагии худат, анами одам, инами чизе ки ту худат мара гуфти, инамия гуфт, ина бо чизоша роим кард. Гуфт, апа, инамия дар кор шава, адресуша биомад. Гуфтум, ма дигар адрес адресуша дар кор нестай, ҳамин қаша ёфти, басай, ёфтемаш. Апаёша мешава, худат созӣ. Саид Клуб мега, апаё, мани кулучатиен додуму. Додарҷон, салом, дӯстони гиромӣ. Ва алайкум ассалом. Дунёи забонҳо, муаллими беҳтарин, муаллими азиз, хуш омадӣ, саломат қабул, соз, саломатиёт хуб, коракот созан, мошалло, беҳтарин оила, аҳли оила ҳама каса хуб ҳастем. Салом, апаёмонӣ. Ва алайкум ассалом, дунёи забонҳо, хуш омадӣ, додарҷон. Мегуфт набӣ, ки аҳли ҷаннат чор аст: дидори хушу забони хушгуфтор аст, сеюм дили нарм, чорум дасти сахо, раҳмат ба касе ки ҳар чаҳораш ёр аст. Ёқубҷон гуфтааст, мошалло, беҳтарин, додарҷон. Дӯстони гиромӣ, бахшиш, эфир кардан натонистем имрӯз. Дунёи забонҳо мега, майли, апаҷон, нағз монен, паноҳи Худо, шабои раҳмонӣ, зиндаву сарбаланд бошӣ. Ҳабиб, Ҳабиба, ростӣ нашинохтум, зан ҳастӣ, касе ҳастӣ? Ман зана гуфтум, хоҳарҷоно гуфтум. Раҳмати Алло, беҳтарин сухан кардӣ, мошалло, беҳтарин шахс будаӣ. Кира нахондум? Апай Ҳабиба, созен, хубен, иншалло. Ёқубҷон мега, Ҳабиб, Ҳабиба, раҳмати Алло барои дастгирит, миннатдорам, зиндаву сарбаланд бошӣ. Шуморам хобои раҳмонию шабои раҳмонию хобои раҳмонию хобои хуш, хоҳараки апа, зиндаву сарбаланд бошӣ. Апа Ҳабиба, созен, хубен, иншалло. Ёқубҷон мега, ма ҳамиҷоем. Баҳодур мега, Баҳодур ки Расул чӣ кардагия, эфир кардагия. Ҳабиба, Ҳабиба, Ҳабиб, Ҳабибаҷон, Ёқубҷон, додарҷон, шумо хубен, иншалло. Пурсидум, куҷо рафтӣ, мега, э апаҷон, ва ё мара бисёр ғам метаҳанд, айноми ма ҳамин эфирода гап мезананд. Ёқубҷон мега, шери Худо, шукри Худо, хубем, зиндаву сарбаланд бошӣ. Дунёи забонҳо, телефон кардан, чӣ ҳол, чӣ ҳол дорем, апаҷон Ҳабиба? Ёқубҷон мега, Ёқубҷон, рафтагит хубайхта эҳтиёт кун. Ҳабиб, Ҳабиба мега, салом алайкум, Меҳроб. Ва алайкум ассалом, Хисравҷон, соз, саломатиёт хуб, коракот созанд, хуш омадӣ. Ман Дилия. Ҳабиб, Ҳабиб, э нашиди коро, хай, касе бошӣ, гуфтум ку, беҳтарини, Дилияҷон, ту бо беҳтарини, беҳтарини. Тоҷик, салом, Тоҷик Медиа, Тоҷик Медиа, салом. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ, додарҷон. Ман хуш омадам, соз, хуб ҳастам, иншоалло, ҳаматон. Хисравҷон, соз, хуб, саломатиёт хуб, коракот созан, хуш омадӣ на як бор дигар. Салом, апаҷонам, созем, иншоалло. Самира Сумая мега, ва алайкум ассалом, алҳамдулилло, созем, Худо ба шукр. Самираҷон, худакат соз, саломатиёт хуб, фарзандакот созанд. Ман нашинохтум охи, апаҷон, нашинохтумат охи, апаҷон. Ёқубҷон мега, бо адаб бош, ки таклифи роҳи рӯи занон зинати мардон адаб аст. Оят ояти ҳама оят оят ҳама ҷо маънои Қуръон адаб аст. Оят оят ҳама ҷо маънои Қуръон адаб аст. Ёқубҷон мега, камтар пас мерам. Баҳодур мега, Ҳабиб, Ҳабиба, хайр, раҳмати Алло. Ҳабибаҷон, хуш омадӣ, хоҳараки апа, зиндаву сарбаланд бошӣ. Хоҳаракҳои ман созанд, алҳамдулилло, созанд. Самираҷон, фарзандакҳои худат созанд, ҷиянакҳои ман созанд, саломатиашон хуб. Катта раҳмат, апаҷон, зинда бошӣ. Хисравҷони апа, хона сӯхтаҳо, созем. Охир, ахир, ахир бо гапта гуфтем, алҳамдулилло, созем ҳама каса. Самираҷон, худакат соз охи, хуш омадӣ абодига. Пасудаҳум ҳама монд, ки апаҷоном худаш тоқа намона. Э, зинда бошед, Дилляҷон, мошалло, беҳтарин. Рости гап, ҳамун бародара, рости гап, ман нашинохтам, ки Ҳабиба, Ҳабибаҷон ки буд, чӣ буд, хай, касе буд, бирафт. Апай Диля, эфиртона шаб кунед, ман рӯзона дар кор ҳастам, апаҷон. Ёқубҷон мега, Баҳодур, Самира лай гуфта, маро модар калон кардааст, Худо додааст ки ҷонамро, падар дасташ ба сар биниҳод, бидод то нангу орамро. Ки ҳарду хуб калон кардан, барои худ нишон кардан, шабу рӯз худо гуфтан, дуо гуфтан, ки ҷонамро. Э, раҳмати Алло, додарҷон, мошалло, беҳтарин хонасӯхтаи Самира, худат созӣ, охи кӯдако созанд. Ҳабиб Ҳабиба мега: апаҷон, бо иҷозати шумо бирам дароз бикашам, апа. Э, мошалло, дурайватан хоҳараки апаша ай кор омада. Раҳмати Алло, хоҳарҷон, зинда бошӣ. Калитам надодум, кадмет калит дар кора. Бахшиши зиёд, дар эфир ягон пасту баланд, ягон чишта боша, ай ҳаматон бахшиш мепурсам. Боварӣ дорам, ки ман ягон сухани безеб нагуфтам тона, не ки ба ҳар ҳол бахшиш мепурсам. Эфиро ман худам накардестам. Ҳабиб Ҳабиба мега: сағирагалаҳо, ма созам. Самира мега: во, ин мардум омадан, ман рафтестам ку. Нарав, бишин. Аллоҳ ёру мададгоратон бошад, иншалло. Дӯстони хубам, ман баромадам. Раҳмати Алло, Ёқубҷон, додараки апа, зиндаву сарбаланд бошед. Раҳмати Алло барои дуои беҳтарину барои сухани беҳтарин. Иншолло, беҳтарин шахс ҳастӣ, додараки азиз. Хушомадӣ, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонат бошад шуморам. Ёқубҷон, сози нағзи. Дурайватан мега: оча иша созен, хубен, иншалло. Ёқубҷон мега: апаҷон, одамои гапҳои қабеҳ меган, ай дастархони модар нон нахӯрдаанд. Рост мегӯй, Ҳабиба, рост мегӯй. Вақти дарозкашита ёфти. Баҳодур мега: шукронаи Аллоҳ, морам созем, додари. Ёқубҷон Дурайватан мега: апаҷон, ман хурсандам, ки отам омада ай Тҷк. Ура, киҷо омада ай Тҷк? Самираҷон, алҳамдулилло, хубам, ташаккур. Хуби шумо хушҳол мо ҳастем, иншолло. Апаҷони Дурайватан Ёқубҷон мега: бародарои аҳли ислом, ман рафтам. Шумо медонед, ҳамин эфир ман баъди як 5 дақиқаи 10 дақиқа боша, иншолло, ки намоза хондам, бо мебурам. Ман ҳастам ку, дидгарда рафта будам. Ӯ касе аз мо кӯмак мепурсад, ман як ҳафта фикр кунам, ки дар ҳақиқат рост. Хумори дирозкашии шумо аст. Саволи нава ҷавоб надод. Саволи нава ҷавоб надодӣ, баъд биёй. Ҷавоб надода омадум, гирехтум. Оилавӣ дар Россия созӣ, ки саломатият хуба. Ҳамин рӯз эфир кардад ё не? Апаҷони қандам, барои чӣ тарафҳои мо намеоед, апаҷон? Миём ку, дина буд, кай буд, эфир кардӣ, омада будам. Охир дар меҳмонӣ ки ҳастам, рост дигар связь гоҳе ҳаст, гоҳе нест. Имрӯз гуфтам, як попытка не питка ку, як эфир кунем, ҳарчи, мошалло, связь шида буда ина. Оилавӣ дар чӣ, ба чӣ, чӣ мекунӣ, эфир мекунӣ? Агар ба худо ҳамин қа мекунам, мегӯям, дар канали духтарон эфир кунам, намешава. Барои чӣ, намедонам. Чанд программа скачать кардам, намешава ягон ташқати. Ҳо, эфир кардам, апаҷон. Ман надидам, ростига, ба худо. Сафиялло Бобоев, хуш омадӣ, Сафиялло додарҷон. Сафиялло додарҷон, ӯ кӣ буд, ӯ чӣ буд, ба худо, дена шид, рафт. Ҳоле ҳам дар меҳмониен, апаҷон? О, ба худо, меҳмонӣ даем. Нав дурӯз, нав 2 рӯзак, 3 рӯзак шида. Хонаи апам омадаги меҳмонӣ, бачаи апам, апама. Сафиялло хоҳарҷон, хуш омадед. Хоҳар мешавад? Оилавӣ, кӯдакотон чӣ нестанд? Вай, каникул нашудем? Кӯдакои мо каникул ки ҳастанд, ба меҳмонӣ омадем. Ҳафт хонаи кӣ рафтем, апаҷон? Хонаи апам гуфтесам ку, апам ай бачаша. Апа, ӯ баклашкаҳота дидам, ҳавасам кард, иқа роӣ кун. Об роӣ ки, бизнес мекунем. Ман роӣ мекунам, ту роӣ ки, ман пулша иҷа роӣ мекунем, мешавад? Як лаваш 2 нола. Бо иш ки, як лаваш 2 нола? Баҳодур, ами ти, ба худо, чи як лаваш 2 нола? Баҳодури хунавор, ами ютуб гугла гугла тичи. Хуш бошӣ, апаҷон, чо кади, хоб нестӣ? Моро мегӯй ки, Сафиалло хоҳарҷон, ё ки кира мегӯй? Оилавиро мегӯям. Ҳамаон оилавӣ шидагием, дига намедонем ки кия. Программаи ку чӣ буд? Охи ая чанд тара скачать кардам, ба худо намешавад. Ту савол ҷавоб да наистодӣ. Худо бигира, хиёлта ки чашма даму нолагазӣ марам дидам ки баҳодорат. Апаҷон, олмонӣ хеле зиндагиҳо, мошалло, беҳтарине, хоҳарҷони хандам. Ба худо, чӣ бугум, охи беҳтарине. Як якдона гул, дудона, эфиртона, эфиртон девона. Сафараку бо чӣ ба эфирмон девона? Ту бача дар ҷо ҳастӣ ё нестӣ? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, Сафар. Э, ту дар ҷои со саломатӣ хуб, коракот созан. Хуш омадӣ, Сафар додарҷон. Чортик тағам набоша, биё ку. Ю устокалон куҷо наметова, намеяд тарафҳои мо? Чун намиҷа ку бипурси, бугӯ, чо намеоӣ? Якдона гул, дудона, эфири мо ҷонона. Рута сфер нак, Сафар ТВ, эфир ҷонона. Ба ӯ тели дигарим амуҷаем, амуҷаем. Тенҷи баъд ай ку эфир барои аму ҳа тенҷая. Якдона гул, дудона, эфири мо ягона, эфири мо ҷонона, эфири мо нестанд дар ҷаҳон. Ба ютуб гогл нависонда, бо ма ютуб голш мехонам. Ютуб гол хонда гаштам. И девона устокалон нест шид, рафт ба фикрам. Ютуб инамо устокле. Эфиртона ғам набоша. Ғам нест эфира. Ту дар ҷои, бача, ҳастӣ ҳам ҷода ё нест, ё ки дар чорнит партем? Апаи олмонӣ зиндагӣ чӣ хелай ӯ тарафо? Да савол да ҷавоб додум, хоҳарҷони апаш. Зиндагиё 100%, хоҳарҷон, мошалло, беҳтарин. Ай ҳама тарафа беҳтарине, ҳама тарафа, чи аз ҷиҳати исломӣ, чи аз ҷиҳати сатр, чи аз ҷиҳати намоз, чи масҷидҳо, ҳама 100%. Апа, охир эфири беовоз мекуне, намефурам. Ки эфири беовоз мекунам? Кира мегӯ эфири беовоз мекунӣ, намефурам? Ман биромада будум охи. Нафора наё набошад. Оилавӣ дар Россия мега, чӣ гапай дига? Ҳама 100%. Ай худат пурсем, Сафар ТВ. Ту соз, саломатиёт хуб, коракот созан. Коро дар куҷо ҳозӣ? Гитара тағам набошад, дар куҷо кор кардесаи? Булочкаи пансума тағам набошад. Ӯ вақте савол додӣ, ҷавобша накарда биромада будӣ. Гуфтам ку зиндагӣ 100%, хоҳараки қанде. Апай, два братьяра мегӯм. О, фаҳмидам охи. Хел кардам, ма аввал хел кардам, маро гуфти, бо димбора хондам, ба фаҳмидам. 44 лайк бо сообщество, бачаҷон. Э, зинда бошӣ, раҳмати Алло, бобоҷони оча, зинда бошӣ, саломат бошӣ, миннатдорум. Мешава па дига чота кор, дига ҷода кор кардистам ку, шавкор. Охи қатъиаму ки а дунёи ворду дунёи вор хунавор гиҷоши устокалон ака. Ма чирпири тара гӯш кардам, мефорид чирчир. Хубуш кардӣ, бобуш кардӣ. Ака мега оилавӣ дар олмон ки мега устокалон ака, ма ҷирҷиру пирпири тара гӯш кардам, мефорид ман ку. Ту ака бугӯ, бо ноз кардистаи. Тавба. Худхӯриша бугӯ, чилап дар чилап чилапша ки гӯшомна кар мекард. Ягон новичок ҳастай, апа? Чун оилавӣ ки бобоҷон ҳамиҷа ҳастӣ, дар ҳамин оилавӣ дар Россия шиштагӣ ҳастӣ ё нести? Агар нашта бошӣ, куя будро ба ҳамун каналҳои оригинала дия дастгирӣ кардам, хоҳарака, апаҷонта. Тира тира бугӯ, ютуб, гугл, тиртира бугӯ, тиртир, тиртиру ҷурҷуру бо ма худхӯрита бугӯ. Ба худо, оилавӣ зиқ наша, ҷону, мо худмон эфирота гарм мекунем, зиқ наша. Э, мошалло, зинда бошӣ, раҳмати Алло. Иншолло, мо худмон гарм мекунем, чита, эфирота гарм мекунему хунук мекунему. Хоҳарҷон, мо рафтем, очаҷон, кор рафтам, очаҷон, кор даем, бо миём. Кордаe, майли, дар амони худо, раи сафед. Бачаҷон, соқу саломат рафтӣ, соқу саломат ба розигии худо гард биё. Некдилон, салому алайкум, дӯстони азиз. Ва алайкум ассалом, хоҳараки. Додар меша, бо хоҳар меша. Сафар хоҳар гуфтам, гуфтӣ додарам. Созен, хубен, апаҷони қандам? Алҳамдулилло, созем, худо ба шукр. Худа ки соз, саломатиёт хуб. Ина бе калид гуфтам, ки сафар гуфтӣ, калидам надодӣ. Шилдир шилдирам, шилдир шилдир мекард, ранги туалет дуромадагӣ буд. Охи, мо мегӯм, ки ягон рост мега. 408 бо зангулаш, бобоҷон. Ина оилавӣ дар Россия мегӯяд, бобоҷон, ки 408 шидам. Оилавӣ дар Россия агар нашта бошӣ, ин бачаҷон омада дуруст дастгириш кун. Сафиялло, хоҳарҷон, ҳазор раҳмат, хоҳарҷон. Оилавӣ дар Россия мегӯяд. Сафиялло, хоҳарҷон, калитат бутум ё не? Хоҳарам, апаҷон, некдилон, хоҳарҷони апаш ина. Сози, саломатиёт хубай, коракот созан. Некдилон, хоҳараки апаш, раҳмат, бобоҷон. Ссылка монем, бобоҷон, калитат бутум ё ки чӣ хел? Худои бузург меҳрубон. Казантеҷи 46 лай. Э, зинда бошӣ, Казан теҷи, хоҳараки қандум, хуш омадӣ, раҳмат барои лайкат. Соз, саломатиёт хуб, кӯракот созан, хоҳарҷони азиз. Некдилона, ключаша бинам, некдилона, ключаша бинам. О, калича, бовар кунед, 430 будам, саҳарӣ хестам, 402 мондам. Эй, ҳар рӯз гирехтесан ҳамамонам хелай, ба худо, хоҳарҷон. Ассалому алайкум, апаҷони меҳрубон. Ва алайкум ассалом, хоҳарҷони қандам, азизу меҳрубонам, шоколадам, сникерсам, баутам, баутим. Казанҷон, соз, саломатиёт хуб, коракот созан. Хуш омадӣ як бори дигар. Соз, раҳмат, апаҷон. Апаҷон, шумо чӣ ҳол дорем, бо чӣ кору бор машғулем? Агар моро пурси, алҳамдулилло, мо созем, худо ба шукр. Раҳмати Алло барои беҳтарин аҳволпурсид, хоҳараки қандам. Агар маро пурсида бошӣ, худо ба шукр, соз, на саломатиёмон хуб, кору бормонам соз. Ба чӣ кору бор машғул буданмон хоҳӣ фаҳмидан, дар меҳмонием. Фуко дар роған. Салом, апаи Казан, Негдилон мега. Хуш омадем, хоҳаракои қандам. Апаҷон Олмонӣ, ман ай аввал будум дар эфири шумо, не ки ай дасти ҳамин яхе бесоҳибоша натонистам дуромада. Рост мегӯй, ба худо, ми эфирам да ҷанг шид, гап хабар шид, ҳақораткунак шид. Намедонам, кӣ буду чӣ буд. Рости га, ман нашинохтамаш. Мегӯм, ки то як кас як залал нарасонда боша, чӣ хел ҳақоратш мекунем, ки ягон вайш мекунӣ? Кӣ буд вай, чӣ буд? Ҳақоратчапак, ҳақораткунак, чидак. Ростӣ, оне ки касе буд, ҳақорат накард. Ай ҳарса ҳақоратш кардан, ӯ ҳақорат накард, биромад, бирафт. Кӣ буду чӣ буд, намедонам, вале шуморо пурсидам, апаҷон. Ве, зинда бошӣ, раҳмати Алло барои беҳтарин пурсишуд, хоҳарҷони азизам. Некдилон, некдилон, мая, мая нестай. Некдилон, мая нестай. Оилавӣ дар Россия. Некдилон, алайкум салом, бар салом. Сози, нағзи, Казан мега. Казан, хоҳарҷон, кадме дар калид дар кор боша, гап зани, калидам. Апа монда оли барвақта. Бале, хоҳарҷон, нав 7:32 соат. Оилавӣ медонӣ, кӣ буд вай? Сафиаллоҳ мега. Чида мая кофтести ки? Некдилон мега: салом алайкум ба ҳамагӣ, давида омадем да. Ва алайкум ассалом, раҳмати Аллоҳ. Бахтовар додарҷон, беҳтарин додарҷони апаш, соз, саломатиёт хуб, коракот созан. Хуш омадӣ, додарҷони апаш. Апаҷони олмонӣ, чӣ хелӣ бигирам номротона? Э, зинда бошӣ. Номеро ма чӣ хелӣ мефора бигирӣ? Ма дар эфир некин, рости гап, номер намемонам, хоҳарҷони азиз. Номрои кира дорӣ? Дурай ватана дорӣ? Срочно ключ гап не, срочно на калита метум, додарҷон. Айбари боло буда. Во, ҳамихелӣ пурсидем, мая хоҳарҷон. Во, ҳамихелӣ пурсидем, мая хоҳарҷон. Оилавӣ мега: апаҷон, чо карден, хубен? Алҳамдулилло, созем, худо ба шукр. Худат соз, саломатиёт хуб? Карим додарҷон, хуш омадӣ як бори дигар. Мешава, шукронаи худо, соз. Шумо ҳам созем, момаҷон? Момаҷон соз, момаҷону соз, худо ба шукр. Барои ки Орифлем мегӣ, чира тамошо кунем? Барои ки Орифлем мегӣ, чира тамошо кунем? Оилавӣ дар Россия мега: апаҷон олмонӣ, ин мардум ҳозир дастгирӣ наменанд, бефоида казан. Чӣ ба ки казан, хоҳарҷон? Чо кардӣ бота дил монда шидай? Куя сухан, хоҳарҷони қандон. Э, ҳозир дастгирӣ чи? Ҳозир фақат ҳақорат, таи гапаи хабара. Ба худо, мара чӣ хел як моҳ ҳамон додане, субҳоналло. Марам не ки қадам ба пеш мондум. Ҷуз Худованд касе дигар шикаставу резондаву чӣ кадар наметавонад, фақат Худованди бузургу меҳрубона. Апаҷон, мада занг шуд, ҳозир меом. Гап нест, хоҳараки апаш. Срочно дуроин, лайк шапак кунен, бародаро азиз ва хоҳарои азиз. Илтимос, лайка шапак кунен, видео нав бинен. Бахтовар мега: биёед, кадомет надор омадаши, бахтовар да нашида бошед, будрои якбора подписаться куне, будрои лайк моне, коммент моне, видеоша тамошо куне. Видеои беҳтарин монда будем. Чӣ хел нафаҳмидам, Орифлем чо када? Хушрӯ фаҳмон, Некдилон мега. Айсис момаҷон, мегӯм, барои ки бо ду забон нависта? Барои ки бо ду забон нависта? Гап нест. Ман мая, ман Орифлем мегӣ, тамошо мекардум. Мая, мая, ман Орифлем мегӣ, тамошо мекардум. Мая ном наомаден тарафи мо. Бахтовар, мара мегӯй? Ман, рости гап, ростӣ, дар меҳмониам, ҳеҷ ҷо ҳамчӣ намекардам. Эфиро ягон касам намедаромадем. Ҷози жала бисёр шидаги, ҳамин связь ам нест. Охи, дар эфиро дуромадаам наметавонам. Медури, я лайк мемонӣ, салом дода наметавонӣ, ё ки лайка мемонӣ, салом та нимкола менависӣ, ки связь мебара. Имрӯз чун дуромадам, мошалло, хай, связь буда, эфир кардам. Хато навиштам да боло, хато навиштам дар боло. Оилавӣ дар Россия мега: мая Мустафо созай, ченаки ман, ҷиянаки ман. Мая теҷе про мегӯй, ки ман соз, гаптона нафаҳмидаистам. Некдилон мега. Ман Мая нестум, ман Мариям, Мариям. Некдилон мега: шумо Мая нестен охи? Оилавӣ дар Россия мега, мега: ман Мая нестум, ман Мариям. Срочно дуроин, видеои нав, лайка монен. Ман корам, ман Корам видеои набуромадагия. Ман гунаҳкорум несунда, чӣ несунда, Бахтовар? А, фаҳмо, хоҳарҷон, бахшиш. Бахтовар, насиб боша, иншолло, баъди вай медурум, худам лайка, комментария мемонам. Чӣ хели видеоя, ки ман нафаҳмидам, видео чӣ хели видео, дар бораи чия видео, Бахтовар додаҷон? Мегдилон мега, ҳеҷ гап не. Дар бораи гунаҳкорӣ. Ҳа, насиб, иншолло, медурам, тамошо мекунам. Моз агар будурам, всё равно тамошо карда наметавонам, Бахтовар додаҷон. Медонӣ, ки эфир бошад, тамошо карда намешавад. Баъди чӣ медурам, иншолло, тамошо мекунам. Барапуш, барапуш, бачаҷон, суря. Ну ладно. Пока. Мне надо куколка играть. Хорошо, дверь закрой, пожалуйста. Бачаҷон, ключ додумад. Бачаҷон, хуш омадӣ. Калита додумад. Хоб, ба кори раҳмонӣ, ман рафтам. Майли, хоҳараки қанам, зиндаву сарбаланд бошӣ. Раҳмати Алло барои дастгирӣ, барои иштироки эфират. Дверь закрой потом, шамаҷон, хорошо? Что вы тут делаете? Ничего. Кӣ мехоҳад харид кунад аз Орифлейм и Фаберлик ё Эйвен, кадом фирма мехоҳем, ба аксия равон мекунам. Любой ҷо хоҳем. Ки хоҳишманди харидорӣ ҳаст, гап занем. Некдилон мега, бемеҳр нашен, дуроем, дастгирӣ кунед, манам дастгирӣ мекунам. Лайк шапак кунед, бародарои азиз ва хоҳарои азиз. Бахтовар мега, мошолло, медурем, ки Бахтовар набераҷон, иншолло, ки медурем. Момаҷон, катя, катя дида ҳо, катяра дидум, нависундам катяра ку хунавори катят, ки ҳақ барам бутапумш, таптапш кунум, ки чӯа тари када сарм бе катя шава. Ӯ суратҳои дигари акӣ буд, ки Бахтовар? Закрой, пожалуйста, дверь закрой. Як дастгирӣ кунем, дӯстон. Бобоҷон, ссылка шамона. Бобоҷон, чанд шидӣ? Сабшеса ҳуй, прямой эфир ҳуй, дигар бихы бигард. 1100, 1100 ё ки 1800 буди ку? Конечно, очаҷон, ба худо, мошалло, беҳтарин. Админка, кору хубе, алҳамдулилло, додарак апаш, худо ба шукр. Худо кат созӣ, додарҷон, кору кат созан. Хуш омадӣ, Насим додарҷон апаш. Хуб гард, апаҷон. О, нагӯ ака, ба худо. Папа блогер, худо кат соз, саломатиёт хубан охе? Як нав аҳволпурсӣ мекунам. Калидат бутун? Канала чӣ хеле ки, папа блогер, ҳичи пешравӣ ҳаст, ягон навигариҳо ҳасте дар каналотон? Амондара чӣ хелай, додараки ман? Амондара камтар нотоб шидаги, апа. И чо када саломатиш? Субҳоналлоҳ. Бачаҷон, имрӯз 20 соат кор кардем. Э, мошалло, беҳтарин, беҳтарин, бобоҷон, бачаҷон, беҳтарин, мошалло. Чанд соат эфир кардӣ? Катя як сол шид кофтестам. Куҷо рафтага Русияю Катят бо? Фазл Медиа, салом. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ, Фазл Медиа додарҷон. Суол, саломатиёт хуб, коракот созан, хуш омадӣ. Грипп шида, хай, худованд шифои комилаш бита, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонаш бошад. Соқ саломат омадай, соқ саломат ба ватан шава, пеш падар модар шава, гарда барова. Амин, Аллоҳу акбар. Ну кӯчида рафтян, кӯчида рафтену ки дум ягон тайлоқи дигара гирифта рафта, шукадай рафта. Ӯ сурати бача кӣ буд, ки Баҳодур, э, Бахтовар? Мо да имрӯз барфи аввал борид. Э, ака, набудам ҳамҷа, ягон ҳастай ку, да ягон чӣ менависӣ дар кисае, да ягон ҷо мемонӣ ва мегирӣ, мехонӣ, дар ҳамҷа чизе нависондагӣ боша, ҳамура мекунӣ, масалан, тортай, ошай, мантуай. Барфи аввал боридагӣ дам хеле мекунанд ку. Хай, муборак шава барфи аввал. Ман нависта мондам пушти дартонда, шумо набудем хонатонда. Э, дидӣ, набудам хонада, хайрат, қарздор нашидам. Ака, тамому гузашт, дигар қарздор намешавам. Барои набудам. Чӣ нависта будӣ ба? Ош, хоншӯрбо, манту, кадугӣ, гӯштӣ, хонума, чӣ нависта будӣ? Ширбиринҷ, э, беҳтарин, ширбиринҷ нависта бошед. Апа, дар ягон эфир раҳм надоданд, ина боомадум. Хуш омадӣ, додарҷон. Чӣ ба раҳат надоданд? Айнои ма гап назадӣ? Акты Хисравҷон, одаме ҳастӣ, ки дар эфиро раҳат натанд. Мошалло, додараки, э, мошалло. Якум бор 3 соат, дуюм бор 17 соат. Якум бор 3 соат чи, дуюм бор 17 мешава, 20 соат. Э, мошалло, беҳтарин. Охи, пур гап мезанам. Ба ҳамо эфир ба гап маънӣ дорад, додарҷон. Ку як дастгирӣ кунем, дӯстон. Бобоҷон мега, ку як дастгирӣ. Ман аз Москва рафта будум дар ТҶК, баъд ба Москва омаданим, оно кӯчида рафтем, хонашона фурӯхта. Ту да саволи ман ҷавоб де. Ӯ бача кия дар сурат қатиш катята? Худите ё ки ягон ҳамсоятон? Апаҷон, хонаи кӯдакдор хуба. Худованд ҳамаи хонада кӯдак боша. Ҳо, шукри худо, бои ҷиянакмам кӯдак дора, ка худам дута, ай мошалло, чор кас катастрофа. Ба худо, тия дар сурат. Охи, бисёрш ранги тамошобин меистанд, ман тоқат намекунам. Охи, мо эфир ба ҳамун суханзанӣ хубагани. Ту нанависию ман нахонуму, чӣ хеле эфира? Хеле эфира шабона мекунем, эфира гирён мекунем, ба хов меравӣ. Кадмера эфири гап намефоридагиш пукна, эфира гирён куна, шабмона хов рава. Ман ростига, ман эфира мефурам, гап дошта боша, ки гап занам, шӯхӣ боша, гап занам, бихандем. Майли, очаҷон, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Майли, бачаҷон, барори кор раи сафед бо соқ саломат кор рафта, соқ саломат ба ҷо маконта бигардӣ, биёй. Омин, бачаҷони оча. Чиликон пресс мешавад. Роза, 47 лайк. Салом. Ва алайкум ассалом, хоҳарҷону. Ме, мошалло, ёдат карда будам, хоҳараки апаш. Соз, саломатиёт хуб, коракот созам. Хуш омадӣ, хоҳарҷони қандум. Созен, апаҷони қандалотум? Алҳамдулилло, Розаҷон, мо созем. Худакат созӣ, саломатиёт хубан, коракот созам. Срочно надурен, илтимос, лайк бепула. Ҳамин видео нав лайк шапак кунем, бародарои азиз ва хоҳаро азиз. Подписаться накунем, ман розӣ буден. Ҳамин ссылка и додари мада як дастгириш кине, лайк шумоне, комментарияш кине ку. Алайкум салом, Меҳробӣ мега. Салом ба ҳама. Ва алайкум ассалом, Валӣ додарҷон, хуш омадӣ. Ябордига 48 лайк. Зинда бошӣ, додараки апаш, раҳмат барои лайкотон. Олам тарафҳои шумода карантин ҳаво бо гапгапа, ки ба худо, бо карантин мешава. Рӯза ина бо навам имрӯз фаҳмидем, ки бо карантини сахт мешида. Кӯдако мактаб мактаб нестанд, ҳам хеле оли нашида, ҳам хеле гуфтесам. Ман созум, апаҷон. Чида камнамо будем, апаҷон? Зиқ шудем бе шумо. Ман меҳмонӣ даем, охи изо мекашам, бугум дига меҳмонӣ даем. Ҳолам меҳмонӣ даем. Дар меҳмонӣ ки ҳастам, баромо связь у қасоз нестай, баром қа намедонам, рости гап, ки чӣ хела вастошна, чӣ хела соза. Саломатиёш хуба, фарзандакош созанд. Ба худо, ёдтон кардам ҳамада, апашка. Ман безеб будам ё не? Не, бача, ба худо, додарак, мошалло, беҳтарини. Ман баром қа пурсидам, ки киява ку дастгирӣ сар кунем. Валӣ мега. Валӣ додарҷон, калита бутун ссылка тамон кадме нашида боша, дастгирӣ кунем якдигарта. Хабари бад дар ТҶК карантин мешида. Да ҳамин ҷо ҳам хеле овозаи бахтова. Кубрато, апаҳо, як дастгирӣ кунем, я ҳазор шам. Ҳолам нашидай, валӣ додарҷон? Созен, шукронаи созан, шукронаи Алло. Апаҷон, кай мебиёед? Мо пазмон мешем. То э ман ҳам бошум, баромад дорум, ина камкамаки ку. Насиб боша, рӯзи ҷумъа хона раҳтим меоем. Худои бузург меҳрубон, агар розигӣ бута, иншоалло, ки хона мерем. Фирмаи мо соф карантин накардааст. Дальше ш худо нашава. Омин, худованд нашава. Пашка, агар мекофтим. Имсол гражданин Россия мешидам. Меёфтим, имсол гражданин Россия мешидам. Бахтовар мешав, иншолло. Бахтовар додарҷон, Бахтовар, ба чӣ кор кардӣ? Очат инора масъалаи ҳаҷ рафтаншон чӣ хеле шид? Коронавирус, корона, уходи из нашего эфира, уходи из нашего района. 998 будем, имрӯз 976 шидем. Подписчикон ҳар рӯз мегризам мушикишон. Оилагӣ, хуш омадӣ, хоҳарак япаш. Салом, ва алайкум ассалом. Фазл Медиа, хуш омадӣ, додарҷон. Бале, чӣ ба наметавон? Кадоми мегиреза, бирава киртаву эзор пӯша. Биямура Ютуб тоза кардеса, бугӯ гиҷо мегиреза. Хуш бошед, апаҷони азиз, раҳмати Аллоҳ. Фазл Медиа, шумо низ хуш омадем. Хуш бошед, додараки апаш. Соз, саломатиёт хуб аст? Фазл додарҷон, ссылка мон инами одамо кадоме да нашида бошӣ, дастгирит кунам, трам дастгиришон кун. Кадоме лайка начиқда, ҳамун лайка 50 кунед, ба майли. Шукрана Алло, соз, шумо созен, апаҷон? Алҳамдулилло, созем, худо ба шукр. Додараки апаш, хуш омадӣ абудма. Фазл да, ман ҳастам, пешакӣ обуна будам. Ҳа, не ки ман намедонам, рости гап, ман шумо да ҳастам, нестам, додарҷон. Ман гуфтам ку, агар кадоме да набошум, бидурен да ҳамо эфир, астағфирулло, видео якум да комментария монен, мадам бишавед. Ман иншоалло, насиб боша, баъди эфир медорам, дастгирӣ мекунем, иншоалло, худо хоҳад. Кумарам як дастгирӣ кунем. Фазл Медиа мега, кадомеша курта пӯша, баъд шу мекунам, зан ковем. Кадоме зангир боше, ба зан бигирем. Ки Хисравҷон, калидат бикун ё не? Наход, ман ҳамиқа ханда ганда медида, як лайка намондан. Агар медурмадан, хеле хуб мешуд. Дар бораи ман гунаҳкорӣ видео нав буд, ина ба ҳамагӣ тааллуқ дошт. Лайк бепул бошад. Кадоме бидурои ҳамин хайку бидуроем, додарак мон, як лайк, коммента. Лайк намонед, лайк мондем, коммента бимонем, ки бидонад, ки лайк мондену ки комментария чӣ кардем. Бидуроен, ҳамин додармон аз як дастгирӣ кунем Бахтовараку. Салом, 49 лайк. Вали, э, раҳмати Алло. Вали додарҷон, ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Во, ҳолиам эфира як хосер ба худо гуфтум, эфира мекушам, қатиб гап мезанам, занг мезанам. Одамо медуранд, дилам намешавад дар болои одамо эфира бикушам, ба рости гап. Агар не, ман барвақт гуфтум, 1,5 соат эфир мекунам. Хуб, бидуред, Бахтовар додар ман як лайкаи комментари бимоне. Апа, ма ба бекалит красавчик метобум ку. Рости гап, бекалитам хушрӯй, додарҷон, ба калитам ҳама тарафа хушрӯй. Ина ман ина дурай ватан оз мепурсем, дурай ватан худат гап зан. Хай, ҳамада ман рафтам. Майли, Бахтовар додарҷон, иншолло, ман баъди эфир медурам, лайк мемонам, тамошо мекунам. Баъд аввал тамошо мекунам, баъд лайк мемонам, комментария менависам. Бахтовар, куям лайка бумон, агар намонда бошӣ ё ки мондаӣ. 51 лайк аз номи Валерия. Э, зинда бошӣ, додараки, мошалло, мошалло, раҳмати Аллоҳ барои дастгирӣ. Апашка, мебинем, гиря мекунем. Майли, гиряам кунам, зато коммент мемонам, лайк мемонам, ноназаргирӣ намекунем, додарҷон. Меорам, ака, гиря мекунем, гиря када намекунем. 12 канал дорем ку, апаҷон, мошалло, медонам охи ку. Зинда бошӣ, 12 канала насибат кана, додараки апаш. 52 лайк. Зинда бошӣ, Фазл Медиа, додарҷони азиз. Додарҷон, будро даму якум видео ягон коммент мон, лайка зер ка, подписаться ка. Иншолло, ки баъд эфир медурам, дастгирӣ мекунам, додарҷон. Ҳозир всё равно наметавонам, агар будромам, тамошо карда наметавонам. Як видеота, ягон чита камакак тамошорам кунам, беҳтаре мешавад, просмотр мешавад. Лайк аввал мемонам, баъд салому алейкум менависам. Эй, мошалло, шӯхӣ кардам, ака, ки Бахтовар, додарҷон. Марам мехедам, аввал лайк мемонам, баъд салому алейкум мекунам. Мода актёрка не, апа, те, апа. Э, мемурам, шаи фуромӯш кардам айта. Имрӯз эфир доштам, апаҷон, иштирок дар набудем. Эфир неки хуб гузашт, одам хеле зиёд буд, мошалло, беҳтарин. Додарҷон, ба худо мегӯм, ку связь гоҳ ҳаст, гоҳ нест. Рости гап, намедонам, дар эфирои бисёри одамо иштирок намуда, не, иштирок накардам. Ба худо, чанд рӯзи дар меҳмонӣ ки ҳастам, эфирои чикам намедонам. Бинам, связь боша, медурам, набоша, намешавад омада. Ай ҳамин 12-та, бовар ку, якташ ҳақиқат, тамом остальноиш фальшивый. Муслим мегам ку, лайка сабт кунем. Не, каналҳои киё, агар бигӯед, каналош ҳамаш оригинал, ҳамаш видео доранд, 12 каналаш. Чита ман ақиб мондам ай эфир Таҷик Филм? Ман намедонам, ба худо. Дурай ватан, раҳмати калон барои лайк. Як одами мужик буда. Эй, хоҳари ман, занам боша, мужик баринай, мошалло, мужик барин рафтор мекунам, мужик бари гап мезанам, мужик бори сухан мекунам, мужик бори лайк мемонам. Вале баъди эфир бо ини апаш мужик бари медурем. Апа, сарам дак дак дорад. Чува? Офарин, ман мегӯ, дар эфир сарам вайрон шуд. Як моҳ кам буд, бо имрӯз бом кардашем. На, панҷ лайк шида, Бахтовар мегӯяд. Фазлмедия, додарҷон, будуроен дар ҳамин Бахтовар Официал, будуроен, лайк монен. Агар нашида бошӣ, будуро, иншолло, ки додарак беҳтарина дастгиритон мекунад. Не, канали ма худам подписаться кардагим, худам да созай ба каналом, да канали главный Таҷик Филм мегӯям. Амра гуфтам, ки каналош ҳамаш оригинала. Як кинои нав омад, мебинӣ, дар деҳаи мо гирифта гиянша, кинои зура чин и да Амондара ҳасте, ҳамуро мегӯй. Ӯ занак мембара, ҳамуро мегӯй. Охир нав дуромадам эфир, кадоме бидак, мар туҳмат дошта гумадам. Кадоме бид дами эфири ман? Оне ки кадомеам хеле гумам, гуфтам, ӯ нест. 53 лагер. Зинда бошӣ, вале, додарҷони азиз. О, не, номаш Тангино дар канали Амондара ҳаста. Охе, ма як номша намедонам, не ки чин ба фикрам умри кимчи ё ки ҳамхелӣ хондам, як дар Амондара дуромадам, дидам кино мондагия, кӣ бозӣ мекунад, номашам фуромӯш кардам. 53 лайк. Салом, опаҷон, созин, хубем? Ва алайкум ассалом. Хоҳарҷони ма омадае, мошалло, зинда бошӣ, саломат қабул. 53 лайктам қабул, зинда бошӣ, хоҳарҷон. Алҳамдулилло, мо созем, худака сози, хуби, саломатиякот хуба, падару модар, бародаракот, ҳама касита хубан. Хуш омадӣ, хоҳарҷони азиз. Ку лайка сад кунем. Э, кошки, кошки, беҳтарин мешавад. Калид битен, ссылка ша мемонам. Ина бо омадам. Созин, очаҷонам? Хуш омадӣ, Сабинкаҷон. Алҳамдулилло, созем, духтарҷон. Худат соз, саломатият хуб, коракот созан. Хуш омадӣ, духтарҷони азиз. Чо кади, саломатити чи беҳтар шиде, Сабинкаҷон? Очаҷон, омадем ай меҳмонӣ, не ҳоли айгиҷо. Насиб боша, рӯзи ҷумъа хона меравам, иншоалло. Видеои нав аз чӣ иборат аст? Ман шумода мефаҳмонам. Камбағалӣ ва касоне ки намоз намехонанд, ҳамонда ман медонам, ки дар ин дунё ҳама гунаҳкорем, гунаҳкорем. Барои ҳамин видео лайк монем. Ҳо, беҳтарин, мошалло, беҳтарин видео. Иншолло, ки медорем, мемонем. Закия хоҳарҷон, будурои нами Бахтовар додарҷон дар беҳтарин видео мондага. Камакакам агар бисёрам тамошо накардӣ, бекор бошӣ, камакакам тамошо кардӣ, я лайк шумон, комментарий беҳтаринш бинавис. Раҳмат, сӯз, апаҷон. Шумо чӣ хел, хоҳарҷонои ман, чӣ хел, созан? Алҳамдулилло, созем, худака соз, коракот созан. Кор кардисти ё не? Мешав, алҳамдулилло, созем, Сабинкаҷон. Мошалло, худованд ҳамавақт сарбаланду саломат бошед, духтарҷони оча. Ку лайка сад кунен, мара ҳазор дураи ватан мега. Салом, 56 аз номи Вали Реко. Зинда бошӣ, Валиҷон додараки апаш. Раҳмати Алло барои дастгирӣ. Апаҷони Умми Оиша, салом, созем, хубем? Закия мега, ина апа. Аками ссылка беста, ман насиб боша, баъде чӣ медонам, тамошо мекунем, иншоалло. О, ҳозир ай кор омадам. Е, мошалло, беҳтарин, коракот созан. Охи, сабукай кори баздина. Дар комментон мемонем, ссылка ра баъд бинем, гап неста. Шукрона Алло, шуморам созем, иншалло, ки. Закия Дурайватан мега, лайк шапа кунед, илтимос, бародаро ва хоҳарои азиз. Будуроин, кадоме Бахтовар да лайк намонда дар ин видеош, будуроин, мегӯм, камакакам боша, камакак тамошо кунед, лайкш монед, комментш монед. Беҳтарин видео монда. Боварӣ дорум, ки будуроин, агар камакак тамошо не, ҳамаша то охир тамошо мекунед, барое ки беҳтарин видео кардагӣ мондагиай. Будуроин, тамошо кунед. Раҳмат, соз, апаҷон. Закия мега, худованд ҳамавақт соз бошад. Alles, das ist Sache für die einmal so, oder? Okay, alles gut. Alles gut, alles gut. Kein Problem. Апаҷон, кор сабукай, дар хона шиштана созай. Ай хона шиштана, рост мегӯй. Салом, 57 лайк аз номи Валӣ. Э, садқат шавам, додараки азиз, раҳмат барои лайк. Миннатдорам, додарҷони азиз. Худованд ай ту розӣ боша, падару модар, модарҷонат ай ту розӣ боша, додарҷони азиз. Ҳамон видеои видео барои рӯзои гузарондагӣ ман баъди мурдани учам. Э вой, беҳтарин видео буда. Ба худо, песар эфира бошам, насиб, иншоалло, медорам, тамошо мекунам. Будуроем, ба худо, беҳтарин видео буда. Ина хоҳарам дуромада, тамошо кардам. Я Аллоҳ. Касе ки ссылка монда, будуроем, дастгирӣ кунед. Мардум бехоб, шавту бахайр. Ай бача, ин ҳоли мо шави чия, мо дар рӯзае. Вале чанд канал дорӣ? Ватан мега, ман ҳайрон, апаҷон, дар бораи модар ва падарон видео монем, дизлайк мемонам ва лайк кам мешавад. Апа, реп монӣ, лайк бисёр мешавад. Гиз неста, чӣ бехела? Рости гап, дунё охири замон шидага, додарак апаш, дунёро медонӣ, ки охири замон шидага. Чизои исломӣ гӯш намекунанд, музикаву реп боша, рости гап, лайк мемонанд, гӯш мекунанд. Ман намедонам, барои чӣ хел мекарда бошанд. Ма омадам. Хуш омадед, Дилияҷон, хоҳарак апаш, зиндаву сарбаланд бошед, хуш омадед. Апаҷон, вақтҳои охир дар эфиротон иштирок кардан натонистаистам. Ҳо, рости гап, Закияҷон, хай, майли, ҳар ҷо бошӣ, зиндаву сарбаланд бошӣ. Миннатдорам, хоҳарҷон, ҳечи гап нест. Мегӯм, ки ту аввали ми эфиро қатъӣ, ҳечи гап надорам, ми кор кунӣ, ҳеҷ гап надорам. Хай, апаҷон, дар паноҳи Худо, саҳар кордам. Раҳмати Алло, додарҷон Валӣ, миннатдорам, мошалло, зинда бошӣ. Модарҷон, та айноми ман саломи немисӣ бирасон. Раҳмати Алло, Худованд модарат ай ту розӣ бошад, Худованд ай ту розӣ бошад. Додарҷон, зиндаву сарбаланд бошӣ, шабои хушу хобои раҳмонӣ, додараки апаш. Раҳмати Аллоҳ як бори дигар. Бародар ва хоҳаро азиз, ҳамин видео бинед, гиря мекунед. Илтимос, лайк шапак кунед, бародаро. Бахтовар Давлат мега, Дилаҷон, куя бидро ми канали Бахтовар додарак монабин, видеои беҳтарин монда, иншоалло, ки маъқулат мешавад. Бахто зиқшам, апай уми Оиша, канали Зайнаб Лайф дузидиян. Е, субҳоналлоҳ, субҳоналлоҳ! Дилам зиқ шид, ба Худои. Розаҷон, Роза, Закияҷон, сози хуби. Роза мега, 12 канал дорум, коммент кунем, чанд канале дорем, бишам саҳар мешамтона ба соати 9:30. Валӣ мега, Валӣ мега, 12 канал дорум, коммент кунем, чанд канале дорем, бишем саҳар мешамтон соати 9:30. 12 канал дора, будуре дастгирӣ кунед, иншоалло, ба 12 канал дастгиритон мега. Роза, салом, сози хуби. Дилия мега, Розаҷон, салом, созен хубем, ҳама раҳмат, соз. Закия мега, Дилияҷон, ман созум, шумо созен хубем. Розаҷон мега, зинда бошед, апаҷон, Худо ҳамаи мо шуморо нигаҳдор, нигаҳдор. Дӯстон, мошалло, беҳтарин сухан кардӣ, илоҳи омин. Валӣ, номерои ватсап бити, биги, бите мега. Бахтовар мега, ҳо, рост, ман нав дидам, бечора гиря дорад, зиқ шудум. Дар ҷо диде ку, мара ссылка ша моне кун. Ба Худо, зиқ шудам, дидум видеора. Канали кира дузидиян, ман намедонам, рости, ман ӯро намешиносам. Чӣ ном дорад? Зайнаб ном дошта, чӣ ном дошта? Биёен, манам 12 канал дорум, ватсапда гап мезанем. Бахтовар мега, Роза, осон нест, иқа бечора меҳнат кардагӣ. Конечно, Закияҷон, тиҷера айгиҷош мешавӣ. Роза мега, имо, ватсап, саҳар алоқа бро, брат. Номерошам монда ина, Бахтовар. Ҳо, рост, апаҷони Дилияҷон, мошалло, хуфтам шуд. Чида мада намебурояд сообщение? Ба фикри мо, ман намедонам, ман уда ҳастам, нестем, рости гап, намедонам, мадам намебурояд ваёш видеош. Гап нест. Вали Бахтовар мега, чӣ хел дузидиям, Дилия, марам нафаҳмидам. Дар канали апаи Сафия мондагия. Рӯзаҷон, мана Исфара. Закия мега, фаҳмо, Закияҷон. Не, навистагӣ амиҷа мегӯм, навистагӣ амиҷа мегӯм. А ку чата буҷиқ бехидма, мена меҷиқам, бо туям буҷиқ. Ҳози ай кор омадам, калида канда монде, дар кӯча мондам. Берун хунукай, Закия. Касоне ки видео надидан, лайк шапак кунед. Видеои хуба, илтимос, лайк шапак кунед. Бахтовар мега. Субҳоналло, зиқ шидам бахтам. Канали кира дизида, нафаҳмидам. Канали Зайнаб чӣ буд? Озбек бинамарам. Рости гап, намешиносамаш. Ягон бор надидамаш дар эфирам ё ки дар ягон ҷо надидамаш мабояд. Ҳозир бемехонамаш, биёвамаш кун. Киҷо шед? Зайнаб Лайфа мега. Зайнаб Лайф нашинохтам шумо. Кия? Зайнаб Лайф. О, хунука. И Закияҷон, чӣ кор мекунӣ? Дугон агар махфӣ набоша, Роза мега. Хеле канал, канал Баҳодур брат, Бахтовар мега. Розаҷон дар магазин одежда продавец ҳастанд, Закия мега. Раҳмати калон касоне ки лайка монданд, Бахтовар мега. Роза, дар канали кия гуфтӣ, чӣ мондагӣ? Видеоям духтарагам зана. Ба чӣ хел нағз, ман як чанд моҳ кор кардагӣ. Роза мега, ҳама вақт сиҳату саломат бошед. Бахтовар мега. Апай София. София кияй? Универсал София ҳамуро мегӯям? Зура, Розаҷон, дар магазин одежда. Апай София да. Ссылкаш оварда наметавонӣ, Розаҷон? Апашка, дар канали главныйда омодагӣ аст, Ясминаҷони Беҳрӯз. Видеои нав. Тавба. Баъзе каналҳоро Ютуб худаш удалить мекунад ва ёро ягон кас намедузда. Ин каналҳои мо ягон каса дар кор нестанд, Баҳодур мега. Ҳо, Закия, Роза мега. Э, не, ҳози дуздом аста, медузам, ки Баҳодур, Розаҷон. Апаҷон, ключ тен, ссылкаша монам. А, мана. Ина. Ссылкаша дар чӣ биёр, монд, дар вай марам бумонд, дар видео якамон бумонд. Я Аллоҳи меҳрубон. Чизои нав биёед, якум мепӯшед дар магазини Розаҷон, дар магазин Розаҷон. Эълон: ҳар рӯз дар канали Ясминаҷони Беҳрӯз як рӯзда дута видео нав мебурад. Премьера соати 12:30 ва соати 20:30 дута видео дар як рӯз мебурояд. Ҳамаш барои камбағалӣ видео мебурояд. Бахтовар официал мега. И каналои мо кида дар коранд? Просмотром ба зоракунӣ, лайкмон ба зоракунӣ, подписчикомо ба зоракунӣ, ҳамаш ба зоракунӣ. Ана хайм, ба зоракунӣ муш зурайда, зора мекунӣ, зора мекунӣ, ба баром қа мега, канали зура, ҳамаш ба чизи зора кардагӣ даромадагиам, баром қа мекунам. Пага соати 12:30 дар бораи хонаи пиронсолон мебурояд. Бахтовар мега, каналҳои мо ҳамаш ба зоракунӣ мебирем, ай зорара бахто. Закия, ҳо, рост, Роза мега. Айс пас айсис реп нест, айс реп нест дар канали ман, дигар нест репеп. Беҳтарин. Связь дим нашид. Розаҷон, ман ҳам нахарам, як бор пӯшида сурат мегирам. Закия мега, ҳамаш музика ва шеър ва тӯёна мебурояд.